Аввало ассалому алайкум шаҳрвандони Ҷумҳурии Тоҷикистон, тамоми қишри ҷомеаи шаҳрвандӣ, муҳоҷирон, мухолифон, аз мансабдори оддӣ то мансабдори баландпояи озодихоҳ. Имрӯза мавзӯи мо оё дар Тоҷикистон адолат ҳаст ё не? Ҳам хеле мавзӯъ мондаги мо. Мавзӯъро студияро гап мезанад ҳамун апаи ба мардуми Тоҷикистон гуфтанӣ ҳастам, ки ҳамин асосан блоки А модда ки хитона нишон наметиҳем ва номҳои анонимӣ ки ҳастем гӯш мекунем. Ман барои амнияти шумо ман гуфтагӣ будам, амнияттонро мисол номҳоро дига мекунанд, аккаунтҳо дигар. Кадом сайтҳое ки ҳаст, сайтҳои Фейсбук, сайтҳое ки Инстаграм, сайтҳое ки знакҳои мо қатӣ ҳамунҷода мемонану шумо бо номҳои худтон ҳамунҷода подписаться мекунед, эҳтиёт бошед. Ҳама вақт ман шуморо гуфтагиам, ном бояд аккаунт дига бошад. Контра озодихоҳ барои муайян кардани асосан блоки амод, ман шуморо мегӯям, блоки амодда ҳамун военный блоке ки амод ҳаст, анамунда рафта истодааст, ҳамат медонед. Барои ҳамо ҳушёр бош ҳамат. Ози сар мекунем, як ролика мемонам, баъд апая мебурорем. Овози ман ҳаст? Бале, бале, овоз аст. Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Ман Гулмирова Бибинур. Имрӯз дар эфир бо шумо чанд соате мебошам. Имрӯза мавзӯи мо мавзӯи оё дар Тоҷикистон адолат ҳаст? Ҳозир ман ба шумо моддаҳои қисми якро мехонам. Боби якум. Асосҳои сохтори Конститутсияи моддаи як. Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати соҳибихтиёр, демократӣ, ҳуқуқбунёд, дунявӣ ва ягона мебошад. Шакли идораи Ҷумҳурии Тоҷикистон президентӣ мебошад. Тоҷикистон давлати иҷтимоӣ буда, барои ҳар як инсон шароити зиндагии арзанда ва инкишофи озодонаро фароҳам меорад. Ҷумҳурии Тоҷикистон ва Тоҷикистон ҳаммаъноянд. Моддаи 17. Ҳама дар назди қонун ва суд баробаранд. Давлат ва ҳар кас қатъи назар миллат, наҷот, ҷинс, забон, эътиқоди динӣ, мавқеи сиёсӣ, вазъи иҷтимоӣ, Молу мулк, ҳуқуқи озодиҳоро кафолат медиҳад. Мард ва зан дар пеши қонун баробар аст, ҳуқуқи баробарӣ дорад. Инак, Салому алайкум. Барнома таҳти унвони чист? Ва алайкум салом. Барномаи имрӯзаи мо дар Тоҷикистон оё адолат ҳаст? Ҳозир ман қонуни тибқи якро, қонуни тибқи яки Тоҷикистон, моддаи тибқи якро хонда баромадам. Ба ҳамин бора шумо чӣ гуфтаниед? Оё дар Тоҷикистон озодӣ вуҷуд дорад ё надорад? То чанд қадар дар Тоҷикистон озодӣ вуҷуд дорад? Мехостам, ки барои ҳамин камтарак гап мезадем. Хеле ки шумо дар боло зикр кардед, моддаи 1: Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати ҳуқуқбунёд, дунявӣ, демократӣ, ягона мебошад. Дуруст? Дуруст. Ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи ҳуқуқбунёд агар бигирем, ман фикр намекунам, ки мо ҳуқуқбунёд бошем. Мо ҳуқуқбунёд буданро фикр намекунам, зеро дар мо ҳуқуқ гуфтанӣ гап нест. Ҳар инсоне ки камбизоат бошад ва ё каме ҳам нодор бошад, қонунҳои мо танҳо барои онҳо амал мекунанд ва ҳар як инсоне ки каме падараш мансабдор бошад ё тағояш мансабдор бошад, дар он замон қонунҳои мо лолу гунг мемонанд. Ба мисли як ҷавоне буд, як замон президенти ҷумҳурӣ оғои Раҳмонов ӯро хезонда, Шаҳбоз ба фикрам ном дошт, хато накунам, дар байни мардум дар маҷлис шарманда карда буданд. Мо ҳамон замон мегуфтем, ки тамом, Шаҳбоз шарманда шуд, аз 5 то 10 сол бояд мешинонад, мешинад да. Ҳамин гуна фикр мекардем. Вақте ки ӯро ҷавоб надоданд, ҳафтае нагузашта боз хабарҳо паҳн шуданд, ки озодаи Эмомалӣ ӯро ба вазифаи бартаре, болотаре таъин намудааст. Аз ҳамин лиҳоз мегӯям, Тоҷикистон ҳуқуқбунёд нест ва набуд. Чӣ тавре ки гуфтед, Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати ҳуқуқбунёд, дунявӣ нашоти. Дунявӣ гуфта чиро мегӯянд? Агар мо дунявӣ мебудем, ҳиҷоби модарони мо дар он ҷо аз сарашон бардошта намешуд. Дар бораи дунявӣ ман гап зада истодам. Ҳиҷоби модарони мо аз сарашон бардошта намешуд. Дуруст. Ришҳои падарону бобоёнамон гирифта намешуд. Барои риш 5 то 10 сол намешинонданд, зеро дар давлатҳое ки дунявӣ мегӯянд, ҳуқуқи ҳиҷобдор ва беҳиҷоб ҳардуяш ҳам баробаранд ё ришдору бериш баробаранд. Ҳар як инсон ҳуқуқи озодона зиндагӣ карданро дорад. Аз ҳамин лиҳоз ман мегӯям, мо ҷумҳурии дунявӣ нестем. Дунявӣ агар бигӯям, ҳар замоне ки риш дорӣ, туро ё доишӣ мегӯянд, ё ифротӣ мегӯянд, ба ҳамин иттиҳомҳо бурда ба маҳбас менишонанд ё ягон ба миқдори ягон маблағи калоне ба монанди 15-20 ҳазор сомон туро ҷарима карда, пас он сар медиҳанд. Боз ҳамон ҳам мегӯянд, ки ришатро бигир, дигар риш намон. Демократия мегӯем. Демократия, агар мо демократия мебудем, давлати мо демократӣ мебуд, яъне ки демократӣ, демократия, демос халқ, кратия ҳокимият, ҳокимият ба дасти халқ. Ҳокимияти мо айни ҳол ба дасти мо нест. Ҳокимияти мо танҳо ба дасти як оила афтидагӣ аст. Бифармоед. Ҳокимият мегӯям дар дасти кист? Дар дасти мо набошад, дар дасти кист? Дар айни ҳол ҳокимияти мо мегӯям, ки дар дасти як оила аст, ба дасти як оила афтодааст. Агар мо демократӣ мебудем, интихоботҳои шаффоф мо бояд мегузарондем. Дар ҳар як интихоботе ки мешавад, халқ ба касе ки раъйи худро супорид, овози худро ки дод, ҳамон шахс бояд бигзарад. Айни ҳол тамоми миллати тоҷик медонад, ки раъйпурсии мо шаффоф нест. Ҳамаи раъйҳо харида мешаванд. Танҳо дида мебароем, ҳолате ки интихобот дар мо сар мезанад, нархҳо ба осмон мебароянд. Ва ҳолате ки боз ҳамин президент интихоб мешавад, як президенти буда, як каме ҳам бошад, ё тағйирот ворид мешавад дар нархҳо, ё маошҳо бардошта мешавад, барои он ки халқ дигар дам назанад. Ба ҳамин хотир аст тамоми он маошбардориву он нархро паст кардан. Нархро агар як баробар, 10 баробар бардорам, маошро як баробар зиёд мекунам. Ман ҳамин қадар чизро мебинам. Ва боз занеро гуфтанӣ ҳастам. Як зане буд, ки барои дифоъ аз ҳуқуқи худ, ки ба ӯ дарафтода буданд дар Русия, ба гумонам не, Тоҷикистон чаро овоз баланд накард? Чаро мо аз шаҳрвандони худ мегрезем? Агар ки мо он қадар давлати соҳибихтиёр, ҳуқуқбунёд, демократӣ, ягона мо нестем. Дар мо дасти Русия аст. Оғои Путин чизе гӯяд, ҳамон аст. Бале, як дақиқа, бародар. Ҳозир ман ҳамон мехостам, ки чиз, ҳамон видеое ки ҳамон зане ки аз ҳаққу ҳуқуқи худаш дифоъ карда буд, ҳамонро видеоашро гузорам. Ба хоҳиш мекунам, ки аз масъулини модератор мехостам, ки ҳамон видеоро гузорад. Бародарон, бубинед, дар инҷо акун ин зан аз ҳаққу ҳуқуқи худаш дифоъ карда истодааст. Як марде ки дар як марде ки масалан дар номуси ин зан даст дароз кард. Ва барои чӣ Тоҷикистон, президенти мо аз ин зан пуштибонӣ намекунад ва ҳаққу ҳуқуқи иро дифоъ намекунад? Озода Раҳмонова, метавонед дар ҳамин бора ягон чи бигӯед? Ассалому алайкум, апасозин, тинҷин, саломатон. Хуб, конечно, барои қазия ман ба хеле шинос аст. Барои чи ин духтарака ман уже давно ин қазияро давно давно бардошта омадаистам ва бардоштани будам. Ин духтарак Бусеева Сайёра Исаевна мешавад, ман хато накунам агар. Барои чи ки ин духтар не только номуси худаш, номуси миллата ҳимоя кард, номуси миллата, номуси ҳар як зана ҳимоя кард, номуси ҳар як ҷавонмарда ҳимоя кард. Номус гуфтаги зани номус, номуси ҳар як мард мешавад. Ина бояд ҳар як ҷавонмард бидонад. Барои чӣ? Барои чӣ Озода Раҳмон нахест, хеста як даҳон, як даҳан ягон чи нагуфт? Озода Раҳмона постоянно мегӯяд, ки ин Тоҷикистон ба ҳозир ман ма ким чизе мегӯям, аминаш баландтарай, обрӯяш баландтарай, ин гуфта таъриф мекунад. Ин ҳамин хел таъриф кард, ки вообще ин дунёи ҷаҳон медонад, ки оилави Раҳмонов кияй, Раҳмон кияй, чияй, весь дунёи ҷаҳон медонад. Ин ба нанг номус Озода ба медошт, мехест, ҳимояш мекард, мегуфт нагӯ як даҳан Озода ба як маними заррае ки нанг номус бошад. Анамиқа. Ман надидам. Медидам ки ҳамин духтарака ман медидам. Ин барои номусаш ҳамин кора кард ки ин намедонам стресс ба ғалтидагӣ буд ҳамин кораш ба. Ин мард таҷовуз кард, зад. Ин духтар худашана стресс ба ғалтидагӣ буд ки ҳар як инсон ҳамин кора наметавонад. Ҳар як инсон. Барои чӣ ки ҳамара зад гуфтад тикара меғалтад. Не, ин зан накард ҳамин кора. Мардонавар ин зан худашана ҳимоя кард. Бояд 7 сол не 2 сол дода шавад. 2 сол. Ягон кас нагуфт ҳамин чиза. Мо хезондем. Ҳама ҷой ба хезонда омадаистам. Факт инаш дуюмаш пор сол пеш қуввои дора. Изнасилвидни кард як сумкаи сиёҳ ба. Андохта ранги мусур боед. Пеши мусурка ба партофта рафтагӣ буд. Ин ҷиноятам полис дода нашуд. Кор холиам. Дар берун гулят кардааст полне. Дар гиҷо озодӣ гуфта дар гиҷо номус гуфта гап мезанад. Дар гиҷо на озода ҳаста Тоҷикистон, дар номус ҳастанд. Дар номус гуфтагӣ чиза Гулбидин бардоштагӣ буд. Ина чикор кард? Подпол кушт. Ин зинда буд вақти дар куҷо озода ҳастай? Ман надидаистам. Салому алайкум раҳматуллоҳи баракатуҳ. Ва алайкум ассалом. Ва алайкум ассалом. Баракатуҳ. Хуш омадед бародар Умед. Шумо чӣ гуфтаед на ҳамин мавзӯъда? Мавзӯи имрӯзаи мо дар Тоҷикистон адолат ҳаст ё нест? Бифармоед бародар. Ман камтар гаптонро соз нафаҳмидам. Интернети мо як ҷое камтар заифтар аст. Дар Тоҷикистон адолат ҳаст ё нест бародар? Шумо мана хандовар карданӣ ҳастед, чи баро бисир рафтана. Дар куҷо диде адолата? Дар куҷо диде озодира? Дар куҷо диде ки дар бораи халқ барои озодӣ ягон кор карда шавад? Қади кӯчо дар ҳар рӯз зулм ба сари ба ҳар нома, ба ҳар гуна ба сари бечораи тоҷикон. Манам хеле коро. Оё он чизе ки дар моддаи 1 Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон оварда шудааст, не? Ҷумҳурии Тоҷикистон давлати дунявӣ, демократӣ, ҳуқуқбунёд, соҳибистиқлол ягона мебошад, яъне независимый. Ягон тои ҳамин пунктҳои оварда оё амалӣ мешавад ё не? Мо надидестем дар байни 30 сол ба ғайр аз зулм ситам сари мардуми Тоҷикистон ягон чӣ, ягон беҳбудӣ надидем. Ҳама вақт мебинем ки зулм, оби дидаи модар, беситами додару бародар, ҳама вақт ягон ҷо демократӣ, ин номаш демократӣ бародарони аҳли ислом. Ман надидам демократӣ чиза. Даже дар хаёлам нест ки дар Тоҷикистон ягон вақт будани демократӣ набуд, ягон вақт. Ман фикри ман ҳамин аст. Фикри шумо чи аст? Мебахшед додари азиз, ҳукуматдора пастиян мебирояд одамошона озодию обода ҳастай мегӯяд, озод сухан ҳастай мегӯяд. Ҷангида омадаеста. Охи гӯш кунеда, як гап гап мезанам барои шумо, барое ки як чи хотиррасон мехоҳам кард. Дар куҷо дидем озодира? Озодира барои худшона. Ягон кас намегӯяд ки ҷурғоти ман туруша ё ки моли ман бесифата. Ино худошона бояд ҳамин хел гап зананд. Дигар чашми мардума бояд пӯшондаву гап задан ба ҳар қонуну қоидаҳо худошона пуштибон мегиранд, ки бечораҳо халқ мемонад дар бизнес берун бе пуштибону бе ягон. Фикри ман ҳамин аст. Ман дорора пастиян мо медонем ки тарафи худашам ҳастанд, тарафи Хубтарашам 1% ҷои медонам. Короче, 99,9% ҳамаш фанде фареба. Барои чӣ? Барои шикам, барои желудка. Ҳукуматдоро ба тоғре. Қонун ҳаста, қонуни худашон менависад, қаламрави дасти худашон ба қарора худашон. Тоғре, ино ба ҳаста, обычный мардум ба ягон чи нест. Ғулому ғуломдори ҳаста гӯӣ, ай ман любой ҷойда ман дидаистам, ки ғулому ғуломдори бугун ман надидаистам. Инсон ба номи халқ вай доранд, ба номи халқ ино баромад мекунанд. Мо халқ мо хеле кардем, Тоҷикистони мо ба пеш, Тоҷикистони мо ин тараф, Тоҷикистони он тараф. Ман мумкин ки ман кур бошам, шумо ҷавоб медиҳед ба саволи ман, дар куҷое дида Тоҷикистони мо овоз бошам? Худатон фикр кунед, ман гал занед, мо мумкин ки ягон ҷо нафаҳмам, мумкин ки мактаби олӣ хондагӣ набошам, чашмонам кур бошад. Дар куҷо дидем озодаи мо? Не, бародар, ӯ Тоҷикистоне ки уно мегӯянд, вай Тоҷикистон барои мову шумо, барои инсонҳо як торикистон аст. Он биҳишти рӯи дунёе ки барои худ сохтаанд, барои ману ту инсоне ки вақте мебироем сухан мекунем аз ҳад, вай дӯзахи рӯи дунёст. Намедонам, шояд ягон Тоҷикистони отдельный дигар бошад, боз ҳам монанди ҳамин Тоҷикистони мо ки аз ӯ таъриф мекунанд. Ман ҳамин як Тоҷикистона медонам, як давлата медонам ки дар уҷа мутаваллид шидам, ба воя расидам, хондам, тамом кардам ва айни ҳолам бошад дар ғарибиам. Ва на аз касе хурсандам, на аз касе хафа. Зеро чӣ коре кардам, накардам, ба хотири худам кардам, ба хотири Аллоҳ ва ба хотири миллат. А шумо медонед Я тоже хочу к этому присоединиться на русском языке, чтобы еще наши жители, которые живут в Таджикистане, говорят на русском языке, чтобы они тоже поняли, далеко демократия не было в Таджикистане и не будет, пока не этот власть не поменяется. И это не демократия, когда такие действия делают правоохранительные органы и комитет службы безопасности в Таджикистане. Это не является свободной страной. Поэтому я прошу всех, которые поддерживают меня, пора остановить эту агрессию, пора остановить это, как бы сказать, беспредел, грубо сказать. И надо уже настаивать на свою справедливую, демократически свободную страну, потребовать этого, чтобы власть как-то или поменялся, или поменяли свою тактику жизни, или пускай уходит в отставку Эмомали Рахмонов, потому что так долго не можете жить под такими агрессорами. Никакого школы, ни детсада, ничего такого хорошего образования у нас нету, и все это грязом обливает и говорят, что это свободная страна, это демократия. Пусть услышат все руководство, что это нет никакого демократии. Ваше мнение, пожалуйста. Дар мо чунон демократия амал мекунад, ки ҳатто аз Олмон, хато накунам, агар ба наздикӣ як нафарро ҳам дуздида бурдан гӯем ҳам хато намешавад. Абдуллоҳи Шамсиддин. Абдуллоҳи Шамсиддин. Ҳар касе ки овоз баланд кард зидди золим, ба даҳони ӯ як шаппот мезананд. Ҳар касе ки сухани ҳақро гуфт, ӯ ё хоини миллат мешавад барои инҳо, ё ватанфурӯш. Ё ҳар шахсе ки дар бораи оғои Раҳмонов як сухан гуфт, ё дар бораи Рустам, ё дар бораи Озодаи Эмомалӣ, барои инҳо хоини миллат аст. Мо намедонем кадом миллат, миллат, давлат ҷудо, Раҳмонов ва оилааш ҷудост. Вақти Раҳмонов мегӯем, мардуми мо то ба дараҷаи ҳамаро худ дар назар надорам, баъзеҳоро то ба дараҷаи бесаводӣ омада расидаанд, ки вақти Раҳмонов мегӯӣ, дар ҳол миллату давлат мегӯянд, ту чаро давлатро паст мезанӣ? Хуб кардан, насб кардан. Сад аҳзаншон кардан накардан, лекин барои худшон кардан, барои мардами камбағалу камбизоати мо чизе накардан. Биҳишт сохтан, хуб кардан, танҳо барои худшону барои ҳамон мансабдорое ки дар баъзе вазифаҳои болоӣ ҳастанд, барои ҳамонҳо биҳишти рӯи дунё сохтанд дар ҳақиқат. Лекин барои он мардами камбағале ки ҳастанд, бечораҳо дар ғарибӣ кор мекунанд, барои онҳо як дӯзах тайёр карданд. Рӯзе нест ки мурдаи як ҷавон аз Русия ба Тоҷикистон интиқол дода нашавад. То имрӯз ягон тои шумо дарёд дорем ки фалон фалон тоҷика мурдаша баровардану аз консули Тоҷикистон бе пул, бе ягон чиз мурдаи тоҷикро равон кардан, ақаллан зиндаашро накардан, мурдаашро. Ҳар рӯз дар наворҳо мебинем 5-6 нафар, бахшиш бародар, гапама тамом кунам, 5-6 нафар ахмақи беақлш меброяд: о фалон кор шуд, пул ҷамъ кунем, о фалончи мурд, пул ҷамъ кунем. Ё коре ки бар дӯши давлат асту ҳукумат асту Раҳмонов аст, гирифта ба дӯши халқ партофтестанд. Фалонӣ занша талоқ кард, шумо пул ҷамъ кунед бародаро ки оштӣ кунад. Фалонӣ бемор шуд, пул ҷамъ кунед бародаро ки ира табобат кунед. О бечора муҳоҷирам, охир хай ҳама курафтагӣ аст, дидагӣ аст ғарибира. Аксари инсонҳо ҳамаам ки нарафта бошад, медонад чӣ хел сахт аст дар рӯза кор кардан. Як бори ба ҷое ки як бор партоем ба дӯши давлати миллат, як бори оилаи Раҳмонов мо ба дӯши худ бояд бигирем. Кореро ки бояд давлат бикунад, не, давлат накунад. Он маблағҳое ки аз созмонҳои байналмилалӣ меоянд, ба куҷо мераванд, ҳисобот насупорад. Лекин муҳоҷирон бояд пул партоянд, пул ҷамъ кунанд. Барои чӣ? Барои ободии давлат. Як сухан мекунӣ, мегӯянд э ту хоини миллати, ту гап назан. Хуб, бародар Умед, шумо чизе гуфтанӣ ҳастед? Ма бародарро гӯш кардам бисёр. Мо зинда, мо бародари ҷон, зинда мо барои ино лозим нест ки одами зинда метавонад кору тиҷорат кунад дар ватани худаш, метавонад ки экономики давлати худаша бардорад. Мисол бисёр корҳое ҳастанд ки мисол метавонем ки мо худ мо ҷавонони навраси тоҷик Тоҷикистони худ моро ба пештарин, пешқадамтарин дар Осиёи Марказӣ кунем, дар ҳамин Осиёи худамон. Мо ай мурда гап мезанем, ино на мурда лозим бароишон, на зиндаи мо, барое ки ино мехоҳанд ки фақат Тоҷикистон ай худшон боша. Агар ки ё хотиррасонтон мекунам, як суруд мехонад Имомалӣ Раҳмон, Имомалӣ Раҳмон, Тоҷикистон ай мани, аз мани, аз мани гуфта. Ино мехоҳанд ки фақат қибилаи худшон боша, қавли лут. Ино ҷугиёе ки як Туркия омада дар Тоҷикистон ватан кардагианд, ино ҳамин хела мехоҳанд бародар. Барои ҳамин агар мо шумо ва дигарон мардумое ки ба аҳли фаҳм ки мефаҳмиданд ки ҳамин кули омин бадтар аз беҳтар нест, ки мо агар дастгирӣ накунем ватани худмон аз дасти ино қотило, аз ин инсонҳои беақлу бетамиз агар ҷудо накунем, мо наметавонем ки пешрафт шавем, мо наметавонем ки гӯем ки мо давлати пешқадам ҳастем, мо хел ҳастем. Мо мурдаву зиндаи худ мо худ мо лозимем, ино лозим нестем мо, бародари ҷон. Ҳамин суханои ман. Ақидаи шуморо гап занед. Мо Лаббай. Бародар Иззат, шумо ягон чӣ гуфтанӣ ҳастед дар ин бораи мавзӯи мо? Ман оз як ролика мемонам, як бор дига тамошо кунем ва ман таҳлил мекунам. Майли. Мана ҳама каса дидем ҳамин видеоя. Ягон нафари ҳамин инсоно Эмомалӣ Раҳмонро дашном кардагӣ нест, ҳақорат кардагӣ нест, танҳо аз озодӣ ҳарф рондагӣ, дигар ягон чизе гуфтагӣ нест. Ин ҳамиқа инсоно шояд уже ба ҳазорҳо расидааст. Адолат агар мебуд, ин ҳамин инсоно озод мешуд. Агар гӯем, Далери Имомалӣ чӣ кор кард, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода чӣ кор кард, журналист, ягон калима, ягон запись ое ки дорад, ягон запись ош агар ҳаст, экспертиза, юриспруденсияда ҳаст экспертиза, экспертизае ки видеои экспертиза мекунанд, хусусияти экстремистӣ ё террористӣ доштани ҳамуна пешниҳод мекунад. Ҳамун экспертиза баъдан инсона парвандаи ҷиноятӣ оғоз мекунад. Ман худам муфаттишам, кор кардаги, ҳама медонам, ин система шинос ҳастам. Оё дар кадом запись и ин ҳамин нафаро, аксар журналистҳо, аксар наме Иззат Амона, касе бошад, ҳамин Чоршанбе, ҳатто мутахассисҳои русҳо, ҳатто экспертизаошон анализ карда биромад, ки ягон калимаи чӣ надорад, экстремистӣ гуфтагӣ нест аст. Барои чӣ зиндонӣ шуд? Агар адолат мебуд, адолат, ҳамиқа нафар ҳазорҳо зиндонӣ намешуд. Ин шахсан фикри ман. Ман барои барои ҳамаи ҳамин инсонҳое ки буданд ин ҳамиҷа, ҳамашда озодӣ мехоҳам. Бояд як интегратсияда гузаштан дар кор, интегратсияе ки ҳамун роҳбарое ки ҳаст дар Тоҷикистон, бояд ӯ бояд бифаҳманд, ки дигар ин самти идоракунӣ кати хеле идора карда намешавад, барои он ки мардум уже огоҳ ҳастанд, мардум уже доно ҳастанд. Мардум инамин ина комментария, инамин нигоҳ кунед, ҳама озодӣ мехоҳад. Уже номои ман ҳама ёд додестам, ки ҳоли як соли фаъолият, ҳоли як соле ки инами ҳозир оборот гирифтесам, ман медонам чизоро ёд тиём. Ягон вақт аниқ карда наметонам ягонта тоҷика. Агар бихоҳам ки бозӣ карам, бозӣ мекунам ман, лекин бояд интегратсия шуд, бояд пеш рафт, бояд ақиб нарафт. Адолат, адолати судӣ, адолати судии Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон кафолат медиҳад, Кодекси ҷиноятӣ кафолат медиҳад. Ана ӯ духтараке ки худша мудофиаи зарурӣ мегӯянд, кодекси, уголовный кодекс кати ҳамун мудофиаи зарурӣ мешавад. Барои аз беэҳтиётӣ сабаби марг шудани ҳамун инсон гашт, вай аз қасдан карагӣ нест, вай барои ҳимояи худаш кард. Лекин давлат дар ҳамин вазъият, ки Конститутсияи Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳатто дар беруни Ҷумҳурии Тоҷикистон шаҳрванди Ҷумҳурии Тоҷикистонро ҳуқуқашро ҳимоя мекунад гуфтагӣ, ҳатто дар паспорте ки касе хориҷа дорад, ҳамин бихонед, ана ҳамин калима нависта шуда, ки таҳти ҳимояи давлат ҳаст. Ку як кас бирояд, ягон кас гап намезанад. Ҳамон одамам чӣ шуд? Ай номусиш дифоъ карда, ҳамон духтар номуси зани тоҷика бардошт. Бояд ислоҳ шуд, на балки бояд хатогира ба дӯш гирифт. А вақте ки мегӯӣ, ки не, ман прав, ман ҳақ, меравад адолат. Адолат бояд, адолат нест. Адолат танҳо барои ҳамон фарзандои мансабдор ҳаст. Қонунгузори, қонунгузории давлатҳои ҳатто дунё ба ман инами ҷоям дута система ҳаст қонунгузорӣ ба. Например, ба фарзанди бой ҷиноят содир мекунад, фарзанди камбағал ҷиноят содир мекунад. Фарзанди камбағал ба тамоми нормаи маҷбуркунӣ, яъне зиндон кардан, кор мекунад, фарзанди бойда кор намекунад. Фарзанди бой, яъне ки қишри қишра ҷудо кардагианд: ҳамун коргару деҳқон, феодал, мансабдор. Инам хеле ҷудо кардаги ҳастанд, ки шумо ҳақ надорен, голос надорен, шумо танҳо якта чиз доред, фақат ҳақи инамин микрофон татӯш. Ғуломборӣ кор кардан, тамом. Ин фикри ман буд. Адолат нест. Суҳбатотонро давом кунем. Ман гуфтанӣ будам, ки дар паспорти Тоҷикӣ загранпаспорт дар варақи охираш ба фикрам нависондагӣ аст. Ҳар як инсонро, ҳар як инсон дар ҳимояи Ҷумҳурии Тоҷикистон. Агар ки ҳар як инсон дар ҳимояи Ҷумҳурии Тоҷикистон, барои чӣ ин зане ки ки аз ҳаққи худаш дифоъ кард, президенти Тоҷикистон Раҳмонов ба ин барои чӣ? Масалан, Тоҷикистон аст, ӯ аз ягон давлати дигар омадагӣ набуд, ягон ҳукуматиё, ягон журналист, ягон ҳамон ягон таашон ин чизро ба назар нагирифт, чунки ҳеҷ чиз набуд, гузашт. Намедонем кадом ҳол ва чанд сол ӯро зиндон мекунанд, инашро мо намедонем. Ки ягон кас агар ки ба ҳамин бо ягон иловае дошта бошад, суҳбат кунад. Ино халқи тоҷикро мехоҳам, ки халқи тоҷик ранги чӣ шаванд, ранги раб бор мешаванд, ки забони русӣ қати гап зананд. Ҳар коре хоҳанд кардан, ҳамин кори худшонро мекунанд, ки ягон кас иноро гап назанад. Иноро ягон кас гап зананд, ино хафа мешаванд, ранги арӯсак горем мегиранд, дуни зиндон мекунанд. Ягон вақт намешавад, ки ино ақли кофӣ надоранд, ки мисол як халқ гӯш кунанд, халқ чӣ мехоҳад, ба рафтори халқ хизмат кунанд. Ино фикрашон ҳамин аст, ки ино гурӯҳи оппозитсияшро Тоҷикистонро мегиранд, Тоҷикистонро хел мекунанд, Тоҷикистонро хел мекунанд. Ино барои мансаб не, мо фақат фикр ақидаи худро, мо зиндагӣ кардан мехоҳем. Худованд ба мо як бор додад дар рӯи замин, ки зиндагӣ кунем, саждаи худморо кунем. Ино ба ҳар тараф зулм мекунанд. Ин тараф ваҳобит мебароранд, ин тараф мебаранд душмани халқи ту, и хели ту, ӯ хели, ин тарафи дигар мегӯянд, ки шумо мулло хеле кардем, хеле кардем. Шумо чӣ кор кардем? Шумо барои худатон кора кардем. Зиндагии хуб барои худатон, заводу фабрикҳо даст худатон, тамоми ҷои будагӣ заводое ки дар замони СССР буданашон ҳамаша пора пора кардан, ба тиру яроқ иваз кардан. Ако ҳозир бо имрӯз ду онҷо ягон ду тиҷорати майдак дошта бошанд, амуно пулкоркунӣ гав мезанед, ки шумо хелу хел. Ино мо дар ино дар кор нестем. Ино фақат мехоҳанд, ки мо дар ғарибиҳо кор кунем, дар банкҳои миллишон пайса гузаронем, ай фоидаи ино бинанд, ай тиҷорати ино бинанд. Баъд дар пеши ҷаноби Путин ба Раҳмонов мегӯяд, ки ана мо ҳам хеле кардем, овод кардастем. Гуфти ба забони русо дешевый рабочий класс отправляет к тебе, хай они там умирают, зарабатывают, поднимать твою экономику. А то, что смогли, пусть перешлют к нам на банк. Мы по этим проценте будем иметь то и то, и другое. Ваше мнение? Дар асл бале, ман мехостам як каме аз ҳодисоту воқеоте, ки шумо аз Русия гуфтед, ман дар Тоҷикистон ба вуқӯъ пайваст, аз ҳамонҳо гап занам. 2012 адолат ба сари адолат меравад. Ҳуҷум ба сари Бадахшон карданд, нисфи мардуми Бадахшонро куштанд. Ҳамин тавр то замони Гулбуддин омада расидам. Нафаре ки рафта буд дар Ворух, Гулбуддин Зиёбеков Ворух рафта буд, ҳамроҳи ҳамон прокуророву генералошон рафта буд, ки иштирок мекунаму ватанма ҳимоя мекунам. Дар ӯ замон ин 6 моҳ пеш аз маргаш буд, хиёлам 6 моҳ ё 7 моҳ пеш аз маргаш буд. Дар ӯ замон Гулбуддин хиёнаткор ё хоин набуд. Лекин вақте ки аз ӯ ҷанг омад, дар як дақиқа гирифтан хоинаш баровардан, гуфтан ки 2 сол боз аст, ки ин дар кофтуков қарор дорад, дар ҳоле ки 6 ё 7 моҳ қабл аз маргаш ҳамроҳи ҳамун генералу прокуророшон бигем дар чӣ буд? Ворух, ҷанги Ворух дар рафта буд. Мы защищаем свою родину гуфта. Баъд аз сафар баргаштан омадан Ҳамин хиркорро тоза кардан, ба қатл расонданша, ба азобу шиканҷао, баъд биромада гуфтанд, ки дар вақти ба беморхона бурдан ба ҳалокат расид, ҳолон ки ӯ дар ҳамун ҷои ҳодиса ба ҳалокат расидагӣ буд. Агар ки гӯя аз худат гап задӣ, наворош аст, чӣ гуна азоб дода киштагианша наворош аст. Ӯ сари ӯра мебинӣ, вақте ки сари ӯра мебинӣ, мегӯӣ, бовар ки, мегӯӣ, нақшаи ҳами Тоҷикистону харитаи рӯи дунёро дар сари ҳамун инсон кашидагианд. Тамоми рӯи ӯ варам аст. Баъд гуфтанд, ки як тир тарафи мо холӣ кард. О, магар одаме ки тапонча дора, ахмак аки ҳами як тир шуморо мепаронад? А як тир зиёд да зураш намерасид. Пас аз ӯ Далери Эмомалӣ, Абдусаттор Пирмуҳаммадзода, Завқибек Саидаминӣ, Абдуллоҳи Ғурбатӣ, инсонҳое ки дар дохили худи Тоҷикистон кори худшона, фаъолияти рӯзноманигории худшона давом медоданд ва пеш мебурданд, ҳамворам гирифтани хоин бироварданд. Баъдан бо панҷшаш чоплусеш мебирояву ахмақеш мебирояву мега, ки мардӣ биё дар дохили Тоҷикистон гап зан. О, дар дохили Тоҷикистон ҳамун мардакҳо биромадан, фаъолият, ягон гапи зиёдтӣ хуб нагуфтанд, чизе гуфтанд дар доираи қонун гуфтанд, фаъолияти рӯзноманигории худшона фақат пеш бурданд. Лекин чанде нагузашта гирифтан, маҳкамшон карданд ку, хоиншон бироварданд ку. Адолат агар мебуд, ӯ инсонҳо бояд қаҳрамони миллат эълон мешиданд, на ин ки хоини миллат. Ба ҳамин монанд Эҳсон Одинаев ва дигар бародароне буданд, зиёд буданд бародарон, ки гум шиданд, рабуда шиданд, кушта шиданд. Баъзеш, баъзеш не, аксарият бисёр кушта шиданд. Мо бисёр кушта додем, то ба имрӯз кушта додестем. Ораз Вазирбеков, лидери Бадахшон, Амриддин Аловатшоев рабуданша. Якеш хест гуфт, дар ҳамо, валлоҳу аълам, ҷамъбасти солона буд, чӣ буд, яке аз ҳамун вазирҳо гуфт, ки дар вақте ки омад, дар аэропорт дастгириш кардем. Дигараш гуфт, ки аз Русия дастгир карда овардем. Дига намедонӣ кадомша бовар кунӣ. Ину сухани инша противоречит мекунад. Якеш мега, дар Тоҷикистон дастгир кардем, дуюмиш мега, ки аз Москва дастгир карда овардем. Амриддин Аловатшоева дар назар дорам, лидери Бадахшона. Чоршанбе Чоршанбеев барои чӣ? Барои як сухане ки гуфта буд: «Я памирец». Ну пускай, чӣ шудааст? Имрӯза ки омадан ба ҳуввияти милливу чизи миллӣ гуфта, мардама чӣ мекунанд? То дирӯз худшон ҷудо мекарданд мардама, худи ҳамиё ҷудо мекунанд мардами Бадахшона. Ҳамин дар шаҳр ки равӣ, аксарият шайгиҷои ай помири ё тоҷикӣ мегӯянд, ай помири ё тоҷик. Худшон ҷудо мекунанду худшон мебаранд, мекушанд мардами бечораро. Дар ҳиҷои адолат? Адолат дар мо умуман вуҷуд надорад, бӯе аз адолат нест дар Тоҷикистон. Адолат танҳо ба мансабдорон аст. Ташаккур, бародар, хуш омадед ба ҳамин мавзӯи мо. Метавонед ягон сухан гуфта ва озодӣ ҳаст ё нест, адолат ҳаст ё нест? Суроб, овоз аст? Ассалому алайкум ҳама каса. Ваалайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. Бародар, зери мафҳуми оё дар Тоҷикистон адолат вуҷуд дорад ё не, якаме яка аз нуқтаи назари худтон шарҳ медодед. То адолат барқарор нашавад, мардум анам хел сарсону саргардон азоб мекашам, азоб мегардам. Якум коре ки дар Тоҷикистон бояд адолат барқарор шавад, ба дигар корҳо ҳамаш ҳал мешавад. Яъне ҳамин гап дар намеяй. Ман ҳамин пайғом мара хусусан ба ҳоҷӣ мушрик, эшони мушрик, бо ки ҷуда афсонаҳое ки мехонам ку дар масҷидо, бисхатиба, ҳамин кадоме ки дар Тоҷикистон бисхатиби масҷид ҳастанд, ман бо онҳо мегӯям, ки Агар шумо мусалмон бошед, агар ҷувонамард бошед, бурем адолат дар минбар суҳбат бикунем. Барои ман амри маъруф афсонаи хурдтаракон нахон. Гап дар адолат. Ҳамин адолат барқарор шуд, баробар ҷорӣ шуд, ҳама кор ҳал мешавад. Гап дар намеяд, адолат вуҷуд надорад. Мардум то имрӯз адолат нест дар мо. Мардумое ки кор мекунанд, то яке мардуме ки дар муҳоҷират ҳастанд, пулшонро мефиристонанд, ҳамун пулшонро мардум гирифта наметавонанд. Аз куҷо адолат барқарор шавад? Барои адолатро барқарор кардан бояд халқ ба по бихезад. Як ҷавоное ки беномус дар Россия як ҷору 4 метра дар даст беномуси даюс, биё дар бари ҷа ҷувонамардо бес, душмана бирорем, бирем дар сарзамин корхонаро барқарор кунем, адолатро барқарор кунем, мисли инсон зиндагӣ бикунем. То кай ин миллат сарсону саргардон, бехона, бедар, ҷомшуд равшан дар ҷангалҳои Русия зиндагӣ ба сар мебарад, нимаш кушта мешавад, нимаш мемурад. Оқибати миллат чӣ мешавад? Ягона роҳ бояд ба по хестан дар кора. Касе ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунад ва берун аз Тоҷикистон, шаҳрванди Тоҷикистон, чи аз вилояти Суғд, чи аз вилояти Бадахшон то бе марказ, ҳама ҷувонамард бишем, чи аз ноҳияи Панҷа биёем сарҷамъ шавем, ин хоиноро барканор кунем. Ягона роҳ ба по хестана, дигар роҳ нест. Ино гапи хуба намефаҳмам, бародаро. Ӯ одамое буданд дар дуруни парлумон кор мекарданд, 30 сол фақат лақ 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 афсонаи хурдтаракон мегуфтанд, ба гап кор ҳал намешавад. Фақат ягона роҳ ба по хестан, ҳаракат кардан. Ин ҳамин кор қатъи кор ҳал мешавад. Ино худ макида мардума азоб додам, шабу рӯз мардумро ғорат мезананд, мардума азоб метиҳам, ё раҳм надорам, ё ба падар модар худшон раҳм надорам. Бо ҳайфине ки мардуми бегона, ё бисёр мардуми пастанд. Ози бисёр одамо мегӯянд ки ман дидагим ҳам ҷосусҳои Тоҷикистона мегӯяд коммунист ихе, уш ихе, шумо ихе, ухе ақида дорем, охта ҷувонамард бошӣ, буро майдона хита нишон бити, барномаота пеш бар охи. Лекин Ленин, Сталин ман мегӯям ки аз ҳамин имомхатибои масҷидои Тоҷикистона, як аз вазири қозии Тоҷикистона беҳтар будам. Дар замони Ленин, Сталин адолат барқарор буд, хиёнат ба забоншон накардам, хиёнат ба ҳамон ақидаи каҷ ростшон буд, ба ҳамон фарҳанги худшон хиёнат накардам. Шумо паданалто ҳам мардума ғорат мезанем, ҳам тӯҳмат мекунем, ҳам зиндон мекунем, ҳам мекушем. Ҳар чизе ки дили нопокатон бихоҳад, ҳамонро дар бораи мардум анҷом медиҳед. Як рӯзай, ду рӯзай, ним солай, 2 солай, 30 сол шид. Ҳамин 30 сол шумо мардума азоб додед. Имрӯз ман медонам зиёди КГБшникҳо амнияти Тоҷикистон фарор карда ба кишварҳои Аврупо омадасиям, Амрико омадасиям, кишварҳои пасу шӯрои. Ман ба шумо коргарои амният мегӯм, валлаҳи биллаҳи ҷувонамардои ин миллат сари қудрат биям, шуморо ҳамата зада зада Аврупо, Амрико кашида мебаранд. Фикр накунед ки туро аврупоӣ дӯст медорад, амрикоӣ, оё рус, оё дигар кишварҳое ки хориҷӣ ҳастанд. Онҳо шуморо як вақт муваққат барои истифода бурдан, шуморо дастгирӣ мекунанд, барои мардумро миллат кӯб кунед. Беҳтара наметавонем бипартоем як одами ба ақл биёяд, касеро ки миллат интихоб кунад, ина бародар Иззатулло меояд, дигар меояд, дигар меояд, биёяд дар он сарзамин ҳукумат бикунад. Бо ман ба ҳамун ҷоҳилришҳо гуфтанем, ҳамон ҳаромзодое ки соли 92 хестам, якуми шумо падаран мусулмон набудем. Хестем, маҳкам ту кофири, маҳкам ту кофири, худат падарат мусулмон шавад, ва маҳкам фа бигӯ. Маҳкам ҳар чи буд набуд, ранги ту хиёнат накард, хуша нафурӯхт. Ман ба ҷои маҳкам мешудам, паш шуморо ҳамин болои сартон ҳамата писта шаб мекардам. Ана ман ба шумо раҳм надорам, ҷоҳилришое ки ҳаромзодае биромаде, маҳкам ту кофири, кофири, ту падарат ту беномус, имрӯз бурди мардума таслим кардӣ, мардума зиндон кардӣ. Ин ҳамин ҷоҳилришое ки шумо мубориза мебурдем аз соли 92, ин ҳамин шумо ҳаромзодаҳо халқа ба имрӯз овардем. Агар шумо намехестем, маҳкам кофир намегуфтем, и гов аю данғараи дуруи ферма оғул намемад сари қудрат. Ана маҳкамов, баъд ай маҳкамов Набиев мешид, бо ягон кас дига мешуд, ана ҳамин хел давлатдорӣ карда халқ азоб намекашид, мардум ба ин бадбахтӣ, ба ин ваҳшигарӣ намерасид. Ҳамаро шумо кардем, бадбахтҳои ҳамин ҳаромзодор. Суроб, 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 ором. Шумо мусулмон нестед, дурӯғ мегӯед. Шумо халқ, агар худтон аввал бошед, ҳамин гапҳои маро биравед, ҷоҳилишода бирасонед. Аввал паданала ҳоҷи эшон худат ҳаромзода мусулмон ша, худат тарзи намозхонӣ бигӣ, баъд каси маҳкамов кофира, маҳкамов хела ротасион накард, ту мусулмон нест. Агар ту мусулмон мешудӣ, халқа таслим намекардӣ, худат таслим намешудӣ. Ту як ҷоҳил биш, шайтон номи исломро пас кардӣ. Ана ин пайғомбарро барем ба ҳамун бизхатибои Тоҷикистон бирасонем. Алло, Суроб, бародар, дашном накун. Дашном накун, ҳам тарафдан тоҷико аст, ин тарафам тоҷико аст, брат. Ором бош, спокойно гап зан. Бисёр ҷо гӯш мекунанд иҷа, баъд иҷа менависам ада. Оромона, спокойно, спокойно гап зан, брат. Ман мефаҳмам туя, брат. Ман овоза киштагиам, гӯш кун. Ором шав, оромона гап зан, майли? Оромона чанд қа яки гап зани, оромона гап зан ку, гӯш мекунам. Фақат дашном накун, брат. Тамом. Ман ака дашном накардам. Ман фақат ҳамин хел боодоб мегӯм ки биёям бипартоям, буроям биравам. Аз дасташон намеям, моро азоб натиям. Биёинам хел биспоруш, касеро ки мардум интихоб кунад. Ӯ ҷоҳилришоро ман қабул надорам. Касеро ки мардум интихоб кунад, биёяд дар сарзамин хизмат кунад. Ба номи муллову ҳоҷиб эшон барои ман афсона амри маъруф накард. Амри маъруфа бирен дар пеши падару модаратон мекунед, дар пеши ҳамин кӯдакҳо дар дағғара бирен мекунед. Барои ман амри маъруф накард. Аввал худат бародар Суроб, мебахши бародар. Амри маъруф ҳоли дар киҷое дар Тоҷикистон амри маъруф мегӯем? Масҷидҳо ба толори маҷлисгоҳи мақомоти иҷроияи ҳокимияти шаҳри Душанбе табдил ёфтагианд. Дар рӯзи ҷумъа ки мери аз пешво амри маъруф сар меша, хотима даҳам ба номи пешво хотима меёбад. Омин. Дар мо дигар амри маъруфу наҳйи мункар нест, бародар. Дар мо танҳо пешвоай. Вақте мери иштирок мекунӣ, дар намози ҷумъа мегӯӣ ки дар ягон маҷлиси ҳукуматӣ иштирок дорӣ, на дар намоз. Анамо амри маъруфа ҳукуматдоро ака мекунанд, дар масҷидо мекунанд, дар ҳамун ҷои парлумон, дигар ҷои ҳамун тамоми Тоҷикистон дар назар дорам. Ӯ амри маъруфшона дурӯғу ҳилаву найрангшона ба ман накунанд. Хушон одам шавам. Наметавонам бипартоям, бимонам, буроям, биравам, ҷанг наёндозам, сарзамина пора пора накунам. Як одама касеро ки мардум интихоб кунад, биё дар ӯ сарзамин бишинад, ҳукумат кунад, адолат барқарор шавад. Гап дар ин ҳами адолат барқарор шид, ҳама кор ҳал мешавад. Ҳами гап дар ин ҳамия корхонаро барқарор кунанд номардум. Замони маҳкам гуфтан на донишгоҳ ба пул буд, на мактаб донишгоҳ буд, бепул буд, на мардум ҷамшуду равшан буд, на мардум бехона бедар буд. Ҳама чи озод буд, ҳам ягон чи пул хати набуд. Баҳона кофта омада ҳилаву найранг карда, и беномусо, и даюсо бела битеш падандала ҷувор канда наметавонад. Ё ҷувор канда наметавонад. Ман ба хилоф дилам бисёр бад барои ҳамин одамое месӯзад ки хесен хитона доно гирифтен сол 92 Маҳкамов шумо ҳар гапо гуфтед ки Маҳкамов мардиша биро ман нишон дод, гуфт ҳамун шистон шумо да хирок мешуд. Баъд ин гапо ӯ намегуфт, мегирифт ҳамаша писташаб мекард, ҳамаша тиёқшаб мекард. Халқ ба ҳамин рӯз расид, айдастӣ намеёрад. Агар ӯ одами ҷувонамард бурои дар минбар бурои, бояд ҳаққа бурои гап зана, мардума даъват кунад, 100 нафар ҷамъ шуд дар муқобили душман корша бояд анҷом бидиҳад. Анаму озодӣ, анаму дина дӯст медорӣ, анаму дина. Ана мақсади гап ман ин афсона нахонам, амри маъруф накунам. Яъне биромадӣ 100 нафар ҷамъ шуд, корта бикӯ, амал бикӯ, анҷом бидеҳ корта дар муқобили душман. Биёй афсона мехонӣ, барои ман афсона нахон. Умар Абубакр амри маъруф намекард, меромад корша дар ҳаққи душман мекард. Мерои ту барои ман мара даъват мекунӣ, нах ман нахонам, мара нах, мара афсона нахон, амри маъруф накун, мара даъват накун. Ҳамин як одам занг зад, гап зан ха, гӯш кардесай мардум. О, ҳаст, ҳаст, гап зан. Ман Одинаи Хайём, аъзои ҳаракати сиёсии озодандешон. Хоб сагот ва кас ҷош чи аст? Чи да? Ҷош ҷош аниқ кунад, баъд бо гап мезад. Зан Одинаев Хайём ай озод кардагием, ҳамин як ҷои амн да. Муборак бошад. Оз бо ҷои Ассалому алайкум ва раҳматуллоҳи ва баракатуҳ. Ана мешунавед? Ҳо, гӯш кун, гап занед. Бародар, бисёр хуб гап задед. Шумо дар бораe ки мисол ҳамино Амри маъруф мекунанд, хеле мекунанд. Мегӯянд, ку муллора гапша гӯш куну, ба кардаш нарам, гуфтан мегиранд. Ҳар касе ки ино барои хусусан махсус дини исломо пеш мебиёранд. Пайғамбари мо гуфта буд, саллаллоҳу алайҳи васалам, 1500 сол пеш, ки рӯзое мешавад, ки умма бандаи Худованд ҳами хеле хушрӯ хушрӯ гав мезана, ҳами хеле ба дини ислом чизам. Ино ниқоб доранд, ниқоб доранд, дуруст амри маъруф ҳам кардан наметавонанд, дуруст ба шариати Аллоҳи бузурги исломи мо рафтан наметавонанд. Барои ҳамин инора кам гӯш кардан. Ино ҳам махсусан ҳам хеле мекунанд, ки бинанд, ки ки дар инҷа ягон гап гап мезанад, барое ки бисёр корҳое, ки инҳоно мекунанд, ғайри қонуни исломӣ ҳастанд. Барои ҳамино мехоҳанд, ки фаҳманд, ки акҷо чӣ мешавад. Инора шикорчӣ борида, шикорчӣ бори нигоҳ мекунад, ки акҷо кавф мекунад, ки тарафа тӯй андозанд. Вақте ки мебаред, дар масҷидҳо баромад мекунӣ, ягон гапҳо гап мезанӣ, мегӯянд: «О, ина ваҳобиё сар карда, ана муллоҳо сар карданд». Ино махсус ҳамин корро мекунанд, ки моро фаҳманд, ақидаи халқ аст, барои пас задани халқ. Дурнои зиндонҳои моро бинед, ҳар тараф гав задан, ба дини ислом ҳам гав задагиша маҳкам кардаган. Аз тарафи ман спортсменҳои Помир, бародар, дар пештар гуфте, ки шумо бародарои помирӣ, ино дар вақтҳои давраи союз ин гапҳоро гав мезананд, ки ту помирӣ, мо кулобӣ, мо дангаригӣ мехӯрем. Ин гапҳо буд дар пеш. Ако ҳозир мо, ҷавонони наврас, асри 21, мо мефаҳмем, ки ин гапҳо бояд набошад. Тоҷик бояд як бошад, аз як ревон бояд сар бароварда бошад, ба дастгирии якдигар бошем, халқа ҷудо накунем, инаш кулобӣ, инаш вайш вайш, хеле гапҳо нашавад. Мо аку ҳамин вақт ҳамин хел омадааст, ки ҳамин давра омада, ки бояд мо ҷавоно кунем ҳамин корро. Мо бояд ҷавоно хезем, давлатамо обод кунем. Ҳар як район худаша сардори худаша пайдо кунад, ҳар як шаҳру ноҳиячиҳо хеле фикрҳо кардам дар кор, ки Тоҷикистон мо худморо обод кунем. Дигар ба умеди ино шудан дар кор неста, ино бу умед неста. 30 сол да мо рафт карданд, ки дуруни зиндонаку дида намешава. Халқи бечораи Помира ашкшоно бинед, чӣ хелам ба ё фақат ки мефаҳманд, ки ино чӣ кор мекунанд, мехезанд, гав мезананд, ба ё хаб намешинанд. Барои ҳамин саршон зулм мекунанд, барои ҳамин ба саршон чӣ мекунанд. Боқимондаош дар дуруни масҷидҳо мебиён, агентураи комитет мешинанд, нигоҳ мекунанд, амри маъруф мекунанд, хеле мекунанд. Гапотон дуруст. Ино мехоҳанд, ки фаҳманд, ки ки дар ҳаминҷа донотар ҳастанд. Ҳамин одамои донора ҳамаро қабида бурда истоданд, ки метарсанд, ки халқа чашмашро накишоранд. Фикри ман ҳама хеле, акаизат. Шумо чӣ мегӯед дар ин фикри ман? Дар ҳақиқат ё ҳамин чорабинӣ мегзаронанд инсонҳое, ки ҳамун зиндон шудагӣ, ки зиндон шудагӣ Иззат Амон, зиндон шудагӣ Далери Имомалӣ, зиндон шудагӣ рӯзноманигорроя бурда зиндон кардагӣ, спортсментоя бурда зиндон кардагӣ. Якта таҳлил мегзаронум инамҷада. Последний месяце, ки ҳамин шудаги ҳол, последний инами аввали сол да шудаги ҳолати кора мегум ман. Ина ҳамун Абдуқаҳор кира як бачака дар Хатлон қатл кардан, айнан ҳами хел ҳодиса бо факт кати дар Бадахшон Гулбидин прокурор қапид, дастгир кард. Съёмка ҳаст, Ютубда ҳасту ҳамаш ҳаст. Аммо ҳамунҷада одама мардум гуфт, ки адолат мехоҳем, ҷавобгарида кашида шавад прокуроре, ки ҳамун духтара номуси духтари ҳамун бадахшонида дастдарозӣ карданӣ буд. Ҳамиё чӣ кор карам? Ҳамунҷада спортсменте, ки ягон бор рани судимӣ набуд, доғи судӣ надошт, спортсмен буд, наркоман набуд, барои он ки ай Бадахшон буд, спортсмен буд, реально ҳама тарафа. Ана ҳамун бачара ҳайку мардум ҳамхел хест, айнан методи Хатлон. Ина мардум хест, омад, ҳамаи установить кардан, ҳамара киштанд. Хатлонда чӣ кор каранд? Хатлон ки привилегия дорад, камтар привилегияш ки баландтар ҳаст назар ба дига минтақа, ҳама хел гап мезанем дипломатично, привилегия дорад. Иҷада и бачаа, ки мисол наркозависимист буд, ҳамун бача уже бандагӣ кардаги, чӣ намекунем, но рани судимӣ буд, айнан ҳамихел ҳолат шуд. Айнан ҳолати Бадахшон. Но як касеро накиштанд. Барои спортсмента киштанд. Спортсмента активный одама киштанд. Бо як қиёмат дига активный одаморо киштанд. Ай Бадахшон. А иҷадай якта ҳайку наркомана сохтанд, киштану чтобы ҳамин дига ҷоҳоро хезонем гуфтам установить кунем. Ин яке аз тактика. Ин тактика мегзаронанд ё чорабинӣ мегзаронанд. Айни ҳол инами аксар инами 113 нафар тамошо кардестен. Ҳаракати амод асосан блоки партизанӣ ба ман гуфтанием ки блоке ки ҳастен озодихоба контрапартизан самти Фейсбук, самти Инстаграм ки гарени бурафтост барои муайян кардани ҳар кадомат. Ҳама вақт медароӣ канали ман гуфтаги шумода амнияти шуморо ман чӣ хел таъмин мекунам, ман шуморо фаҳмондагиам. Амния инами канал аст, куҷое ки мара мебинӣ ки ман движение дорам, гап задестам, да вер там. Ӯ ҳар куҷода надоро, ҳар куҷода айку чӣ накун ки меафти ловушка. Гарени бозӣ гузарондестам барои муайян кардан, тамом. Хайём инами алоқада мебурояд, бо мефаҳмонад ҳамаша. Худиш ҳама чи хеле шудеста. Барои анамиқа бояд инсон ҳушёр бошад. Ҳама вақт гуфтагиён аккаунта дига мекунӣ, менависӣ танҳо калими Freedom Mention Таҷикистон. Дига ягон чи нанавис. Озодихоҳ ҳаст, контраозодихоҳ ҳаст. Контраозодихоҳаша ва ё гузарондост. Контраозодихоҳа беҳад гузарондост. Одамошона ворид мекунанд. Договорённост байни давлатҳо ҳаст ки мисол ҳазор ҳаракат любой чи бошадам байнаш ба дарод муайян кунад. Лекин ҳамин майдон ман наметонам. Ман медонам ҳамара, лекин бояд инсон худаш анализ кунад, таҳлил кунем. Любой чия мебинем, таҳлил кунем, гӯш кунем, таҳлил кунем. Ягон вақт наафт. Танҳо мақсад установление. Установить кардан ба ловушка ба наафт. Аммо ловушкае ки мемонад, анамун ловушкаро бояд ягон вақт наафтӣ. Ягон тид. Барои анамун мақсади ман ҳамақа ки адолат вуҷуд надорад. Адолат ҳаст, камтар мардуми Хатлон бошӣ, гар адолат более-менее ҳаст. Агар аз Хатлон бошӣ, камтар ҳамин чӣ дорӣ, да привилегия дорӣ, определённый привилегия. Дигар ҷода адолат нест, адолат вообще нол, короче, вообще нест. Дигар ҳама раб хуже раба вообще на ҳақ дорӣ, на гап задан да ҳақ дорӣ, на гуфтан да ҳақ дорӣ. Ман ягон каса дашном намекунам. То что ки конститутсия пешниҳод кард демократӣ, ҳуқуқ бунёд, дунявӣ, озодӣ, қонунҳои байналмилалӣ ки Тоҷикистон эътироф кардааст оид ба озодӣ. Ман ана ҳамон хати гап задестам, ман ягон лишний гап назадестам. Танҳо одамои баақла убрат кардестам. Танҳо одами баақла. Касе ки баақл аст, ба дониш аст, ба савод аст, анамно убрат мекунам. Барои он ки дар кор нест. Барои он ки ҷомеа доно шуданаша намехоҳад. Но ягона давлати пас аз Шӯравӣ, ягона давлате ки пас аз Шӯравӣ тамоми минтақа, тамоми структура ҳокимияти давлатӣ дар қабзаи як ҳамин як ноҳия, ҳамин як дангарагӣ намедонам, хеле як дасти ҳамунда. Но бояд ислоҳ шуд, бояд гузашт. Хеле намешавад. Ӯзбекистон хеле нест, Туркманистон бачаша мондагӣ хеле нест. Ҳамин Туркманистон да хеле нест. Туркманистон да хеле кор нест, ки ҳамаш авлоди худшон бошад, нест. Ягона Тоҷикистон 15 собиқ давлати Шӯравӣ ба ягона Тоҷикистон. Дига ягон ҷо. Баъд Чечня мешавад ки ӯ Чечня майда, ӯ Чечня давлат ҳисоб намешавад, ӯ Чечня федератсия дохил мешавад. Танҳо Тоҷикистон пас аз Шӯравӣ анамихел системе ки кор кард, ки ҳамара меёрад, ай худаш мемонад, дига одамои басавода аниқ мекунад, ҳатто кадре ки инами бачаҳое ки авангард буд, инам ҷада ролик намо мондем, бачаҳое ки авангард буд, ҳимояи чӣ дарафт? Граница дарафт. Ҳаморам киштам. Барои чӣ? Барои он ки медонист баъзе чизои сироя, баъзе майдонҳои сиёсӣ да омадан, авангарда истифода мебаранд ки будрот ҳамхе майдони сиёсида ягон чӣ нависад, ягон кор кунад, таҳқир кунад, ягон кор кунад, ҳамона мегиранд, истифода мебаранд. Вай уже ин майдонҳо да даромад, аз сиёсат ақлаш баланд ки шуд, дар кор намешад ӯ барои ино. Барои он ки ӯра истифода бурдан уже, убрат мекунад. Ина ин буд фикри ман. Ма якам тарака дар бораи ҳамо, хато накунам агар, Абдуқаҳҳор гуфта будем, ҷавони кулобӣ қатъи як зан ҳамсӯҳбат шида будам. Пеш аз маргаш якчанд бор суҳбат кардаги қатъи ҳамон инсон. Ҳамо ака гуфтагӣ будае, ки мара ба фикрам ё убирать карданиянд, мада боз срок доданиянд, гуфтаи ҳамун зана. Гуфтаянд, ки чӣ ба гуфтаи намедонам, баъди биромаданам касера бояд ки касе ки ё мегӯянд, не, бояд ман сиёҳуш кунам, не ки ман ин корро намекунам, гапи ёра намегирам. Ӯ мард вақте ки медрояд дохили зиндон, дидай, ки нисфи зиёди мардума ба иттиҳоми ҳамин нашаманду нашаҷаллобӣ зиндон кардагиянд. Баъди биромаданаш аз зиндон тасмим мегирад, ки бар зидди ҳамин нашаҷаллобову чизо мубориза барад. Вақте ки ин корро ин мекунад, бисёри ҳамун нашаҷаллобо шахсҳои худшонанд, нисфи давлату миллата наркоман кардагиянд, ки болошон ҳукумат кунанд, то ҳамун маводҳои мухаддиру то доруҳову дигаре, дигаре, дигара. Ёдам маъқул намешавад. Чизе ки ман шунавидам, нутқи айнан нақлшудара гуфтаистам, ака. Ба ҳамин хотир мегӯянд, ӯ инсона бурдану мега куштаншаву дар дохили зиндон вақте ки сухан кард, сухани ӯро ба калан нагирифт, имзо намонд дар ҳуҷҷатҳои гуфтаи ӯ, куштанаш дар дохили зиндону гуфтанд, ки передоза шуда мурд, передоза шуда мурд. Ва баъдан одам передозашудагиро ман фикр намекунам, ки охир ба ӯ дараҷа тамоми дохили ӯро чок кардаву гирифтаву, мисоли гап, аз сари нав бидӯзонад ё ки не. Ака Иззат, дар экспертиза ҳам хеле ки передоза шудагӣ боша, инсон бояд бадани ӯро полный чок куниву ҳар як узви бадани ӯро гириву аз сари нав хабар гириву баъд бо дар дохилаш монӣ. Ба фикри ман, ки ҳамин як хунгирӣ кифоя аст барои фаҳмидани наркоман ё наркоман будану ё наркоман набудан. Вай барои ҳамақа карам, ки ман як сол пеш як записимда гуфта будам. Ҳоли ё як чорабиниҳое мегузаронанд, ки ҳатто мегиранд, одама мекишанд, аймор хунора нишон метаҳанд, шитоби шуморо бихезонанд. Ҳамин корро кардам, баъд як солаш кардам. Ман гуфта будам, ин чиза записим ҳаст, гуфта будам. Ё мекунанд, ё ҳама корро мекунанд, мардума лиш. Мебахшед, ака, ҳамун наворе, ки бо паҳн шуда буд, ҳамун инсона чок кардаган, ман фикри шахсии ман, ман фикр мекунам, ки ҳамиам қасдан шидагиай, то ки мардум бинаву як каме тарс дар дохилиш пайдо шавад, як камеам бошад, тарс дар дохилиш пайдо шавад, ки значит ҳукумат ба ҳамин корҳо қодирай. Бинед, чӣ кор кард, ози ида бадтарша метавонад ба сари шумо биёрам. Фикри шахсии ман яга, ки ман фикр мекунам, ҳамун наворе, ки дар интернетам тоб мехӯрад, шояд ки ҳамиё худшон позволять карданд, ки ба навор гирифта дар интернет партоянд, то ин ки мардума тарсонанд, то ин ки мардум дига як сухан нага против шон. Ягона чизе, ки ҳаст, инамин номотонро дига мекунен, анам хеле амал мекунен. Ман шуморо фаҳмондиги озодихоҳ, ака, ман русишта намегӯм, ман ё дига забон қате намегӯям. Озодихоҳ контра озодихоҳ гузаронда наметавонад. Хонада мор ҳаст, мора намедонад, ки гуҷода ҳаст, тарсида хорафтан мегирад. Анаминда ҳозир ё девона шудагиям, ҳама ҳамаш ба агентурро кор кардост, ки аниқ кунад, но наметавонад. Блоки амода ягон вақт ягон кас установить карда наметавонад, ҳатто муовино аниқ карда наметавонад. Ура мо ҳамхе сохтагием, ҳамхе сохтагӣ, ҳамин системаша ма ҳам сохтагием, соло шуда ҳамаша мо предвидить кардагим. Ман худам кор кардагием, мо ҳамаша предвидить кардагием, чӣ хеле мешад, дальнейший чӣ хеле мерад, киҳо мешад, чӣ кор мекунад. Барои анамақа танҳо озодихоҳ мешад, ки худта нишон наметӣ, шитоби на чанд қа надонад, анамақа тарс зиёд мешавад. Вақте ки ёфт, донист, ин майдон канали Фридом, ҳаракати сиёсии мардум ду блок дорад: блоки сиёсӣ дорад, блоке, ки ӯ кор мекунад. А ин блоки сиёсишда одамое, ки рӯша нишон додагӣ, худшон дар кофтуков қарор доранд, ана ҳамунода ин блок яда медуроянд. А одамо дига номое, ки ҳастанд, ҳамун номое, ки ман ёд додагӣ: Эмомалӣ Раҳмон, Рустами Эмомалӣ, ҳамон одамое, ки ҳаминода кор мекунанд, хизмат мекунанд, анамононо аккаунтда мемонем. Менависем Freedom Mention Таҷикистон. Анамин тактика, ки ё раҳгум мезананд, худчон мебурояд. Бояд ислоҳ шудан дар кор. Бо дигар тактикаҳои нав ҳай, ки оли ақли ино вообще ақли хуҷаиношон намегирад. Оли бо мегум со временем. Барои ҳамин адолат вуҷуд надорад. Адолат фарзанди Эмомалӣ Раҳмонда ҳаст, Рустам ба адолатай. Адолат, намедонам, Озодада адолат истифода бурда мешавад. Адолат ҳамон ой, короче, дута система ҳаст. Ҳамин қонун свой, чужой да. Свой ба қонуна истифода мебаранд, чужой ба истифода намебаранд. Ҳамин хел кор мекунад ҳамин система, ҳамин хел кор. Ман бегона, ман да истифода намебарад. Барои чӣ ман ҳамин қад шиштим, мо ҳаминра тасдиқ кунондум, то ҳамон ҳамин ҷода исбот кунондум? Барои он ки ҳамин хел сохтагиянд, ё ки хиди бегона ҳамин хидида кор кунад, бегонада кор накунад. Но уже и этап бояд гузарӣ, гузаштан дар кор. А этап, и этапи кӯнашуда дунёи имрӯза тасдиқ надорад, и чизоро тасдиқ надорад. Уже крайний метода гузаштаистанд, ки крайний охирон метода уже дунёи имрӯза гузашта. Рас мардум худаш ҳамин хел режима барҳам дода наметавонад. Дига хел метод ҳаст. Ман хондагӣ, дипломам дорум. Анам хел оружие истифода мебарам, ки замин паминиш қати, намедонам, ҳаво қати нест мекунанд, нест шо мекунанд. Ё ислоҳ мешаванд, ё бояд ё ислоҳ шуд, ё мардум бояд сер бошад. Якум ман барои зиндагӣ хестагӣ иҷо мардум, барое ки то кай греза шавад, намедонам, беҳуқуқ, бе, намедонам, ҳамин Аврупо тамоми ҷода беқадр. Ҳаминҷа дам омадагӣ худи ха қонун ҳам хеле сохтанд, ҳам хеле кадан. Айби худмо шояд, айби вақте ки инсона ҳамин дараҷада худи мо расондагӣ. Анакун мо бояд ҳамуна бо гашта буфурорем, ҳамун заминда бояд буфурояд. Ҳамун буд, ки ман инсон ҳастам, ҳамуна бояд инсон кунад, тамом. Вақте ки баъзе мубориз ҳатто занг мезанад мара, мега, ки ман ҳам хеле мухолиф, мубориз ё ҳам хеле идеология дорад, идеологияш демократический. Вақте ки вай мегӯд, ки мана мисол оилам не, ин майдон, ман якум рӯз гуфта будам, зан, фарзанд, намедонам, чизе мегӯӣ, ин майдонам хита нишон нате, биро анамун хита нишон надода кор карам бигир. Касе ки нишон додани ҳаст ин майдонда, ина ин давлатҳода активно фаъолият ҳаст. Мисол, ин давлатҳоям чӣ нестанд, ки барои инсон, ки ай пушт меистаду ягон ӯро, намедонам, зиндагӣ битан. Не, наметан. Фикр накунед, шумо зиндагӣ метан. Мо ҳамаш маълум аст, ё медонанд, ки барои чӣ омадагӣ иҷа. Бояд инсон дута столда якбора шита намешавад, бояд якта столда шид, ё ӯ тараф, ё и тараф, намедонам. Дута столда шита намешавад, дута столда, намедонам, ҳамо худшон мешинанда, мо шита наметавонем. Мардуми оддӣ шита наметавонад дута столда. А мардуми оддӣ бояд тарафи раст, тарафи мардум шиди, то ахира бояд тарафи мардум шуд, раст тарафи ӯ шуд, намедонам, то ахира бояд тарафи ха ӯ. Акн ҳамин дараҷада овардан, қонун функционировать намекунад. Қонун танҳо мансабдорода, камбағалда ҳичи. Феодалу деҳқон шудагӣ, феодалу ғулом шудагӣ. Инам хел современный вид қатӣ кардагиан, современный вид методаш иваз кардагиан камтар, тағйирот. Ҳамин ина ман шумода як гапа мегӯм, ки ошкор и чиз реальность. Ҳамин паспорти ҳаминоя фарзандошона бинен, аз паспорти заграни мо фарқ мекунад. Рости гапа ман шумода мегӯм, касе ки чизоро медонад, сиёсата чиқиро медонад, паспорти заграношон фарқ мекунад ай паспортҳои мо. Паспортҳое ки мо мегирем, а паспортҳое ки шаҳрвандишонам фарқ мекунад определённый аз ҳисоби рақамаш. Барои он ки ҳамун пеш даври Римда ғулом кандалада буд, кандалада буд ғулом. Баъдан гирифтан, занҷирша сар додан, табличка кардан, муҳр мезадан, муҳр мезадан. Баъд гирифтан, табличка кардан, табличкае гирифтан, ё ҳамун табличкае гирифтагӣ, на ҳамун паспорт омода мезанан рақам. Ман инам хеле мефаҳмам, просто ғулом кардаги реальность ин. Ино паспортошонро ҳамаш фарқ мекунад, ё ҳамун дипломатический корпус кати, зона кати мегардани ё худшон, амора не, аксар ҳамара дамин 90 фисадаш не. Барои он ки бояд ҳар як инсон ина донад, ҳар якта дони бояд ҳушёр шав. Ё ҷудо карагиан уже мора, не знаю, может быть, дар кор. Дар бораe ки гуфтед, ака, мардум бояд сер боша, ман фикр мекунам, ки ҳамин мардума барқасд ба ҳамин ҳолате овардагианд, ки мардум бояд фақат танҳо дар фикри шикам боша. Ин кор, ман фикр мекунам, ки як нақшаи болои мардум. Ин мардум бояд фақат фикри шикама куна, нага давлат, нага ҳукумат, танҳо шикам, шикам. Ҳукуматдор чӣ хеле ки, ҳоким чӣ хеле ки мехоҳад, болои мардум ҳукумат кунад. Ман боварӣ дорам, агар мардуми мо як каме сер шавад, ин ҳоким дар сари вазифа намемонад. 100%. Айни ҳол давно ҳоким мерафт, агар мардуми мо сер мешид. Ман фикр мекунам, мардума барқасд ба ҳамин ҳолат нақша кашида оварданд, ки то ки мардум дигар на ҳукумат гӯянд, на давлат, на сиёсат, фақат фикри шикам, барои як бурида нон кор кунад, меҳнат каша, азоб азоб каша, як бурда нонша ёфта хӯра, тамом. Не ки баъзе мансабдорон фақат биҳишти рӯи дунё гуфта гарданд. Гапи шумо бисёр дуруста, бародар. Барои ҳамин хеле махсус ҳамин корҳоро мекунанд, ки ҳамин халқ фақат фикри шикам кунад, дигар доно нашавад, фикри хондан накунад, фикри ягон чизи дига накунад. Имрӯз ман илтимос ва хоҳиш мекунам аз ҷавоно Тоҷикистони худ мо, тоҷикои мо беҳтарин миллати донои дунё мебошанд. Барои ҳамин мехоҳам, ки ба ин маҳкорҳо, ба ин рӯбоҳо, ба ваёшон нараванд, ба гапи ино. Мо бояд ҷавоно худмо дастгирӣ кунем, Тоҷикистони худмо худмо обод кунем, худмо ҳама инора ба кору ба зиндагии сер барем, ки то ин ки аз дасти ин рӯбоҳои маҳкор озод шаванд. Барои ҳамин илтимос, тоҷикон, ҷавонон, наврасон, инҳоро бовар накунед. Мо гурӯҳе ки бародар Иззат ташкил карда, мо барои халқ, барои ободии халқ. Валлоҳи биллоҳи, Худои маро халқ карда, ман аз ин ҷо на мансаб мехоҳам, на ягон пора нон мехоҳам, на ягон пайсае ки ба ман дода бошанд, ки ман дар ин ҷо баромада вақти худро бечӣ кунам, беҳуда сарф кунам. Бародарон, ҷавонон, наврасон ва тамоми инсоное ки дар хизмати халқанд, мисол милисаҳо ва дигар дигар одамо, шумо савган, савган, савган хӯрдаед, савган хӯрдаед пеши халқ, ки ба муҳофизати халқ бошед, ба ободии халқ бошед, на барои ин қавми лути Эмомалӣ Раҳмонова вай кардан, дастгирӣ кардан. Чӣ фармоне ки ӯ меса, шумо иҷро мекунед. Шумо ин корро накунед. Шумо ин кор дар савган хӯрдагӣ нестед, савгана барои халқ хӯрдагием, ки халқа наҷот диҳед, халқа муҳофизат кунем, ба тарафдори халқ бошем. Ман барои ҳамин суханои ман барои наврасон, касе ки бо ба фикри ақидаи ман, мисол, розӣ бошад, ақидаи ман хуш шавад, сухан ба ҳамон инсоне ки дар суханои ман хуш шавад, дастгирии ҳамин суханои ман аст. Марҳамат. Рост мегӯӣ, бародар. Мо як замоне мардуми басавод будем, як замоне. Айни ҳол ҳаёту зиндагии мо чӣ базми хандабоб шуд. Мағозаи китоб буд, мағозаи шароб шуд. Айни ҳол мардума ба рӯзе овардагианд, ки танҳо бечора, ҳамаро дар назар надорам, бисёри мардуми камбағали мо ё даст ба шароб, ё даст ба ҳероин, ё даст ба банг, ба ҳамин чизҳо муҳтоҷшон кардаву болошон ҳукмронӣ карда гаштианд. Як гапе ки гуфте, ки вақти мардум, овозум рафтеста, вақте ки мардум дар сарзамин сер бошам, ихе гуштам, ташна, бехона, бедар, дар муҳоҷират набошам, дар Тоҷикистон сарҷам бошам, бузи кали Раҳмонов дар ин сарзамин 30 сол ҳукумат намекунад. Бо такрор мекунам, бузи Кали Раҳмонов моро буз ном карда. Бузи Кали Раҳмонов дар бораи халқ 30 сол ҳукумат намекунад. Ҳамин дашном накун, Суроб. Суроб. Суроб, таҳқир накун. Илтимос. Ҳамин система ҳама хел кор мекунад. Фаҳмидӣ? Гӯш кун. Барои он ки гӯш кун. Таҳқир мумкин нест. Ҳамин системаи қонунш дати, фаҳмидӣ? Таҳқир мумкин нест. Уям тоҷик. Ҳамина як хел преподносит кун ки ҳам хел як хел фаҳмон ки ҳам хел чётко фаҳмад да ӯ. Фаҳмидӣ? Мисол кам-кам бихонем, мисол ина ғасби ҳокимият, ғасби ҳокимият фақат ҳамон оилаи худаш ҳама имкониятҳоя дорад. Фаҳмидин? Анам хел гап занед. А вақте ки шумо таҳқир мекунед, ман шуморо мегӯм, таҳқир мекунед, ӯ ҳама вақт айку ҳамин ролика, например, ҳамон определённый ҷоша мебаранд, мегиранд, баъд ҳамон Созмони Миллал дам ҳамиё кресло ҳамон Эмомалӣ мегӯяд ки ман якта стол дорум ҳамонҷода, ҳамин манам ҳозир якта стол дорум ҳамонҷода. Фаҳмидӣ? Одамам ҳаст. Гӯш кун. Ҳамонҷода айку ҳамон ролика мебарад, буда мемонад ки ҳамиё ҳам хеле мекунанд. Намешавад дигар. Шамсиддин ҳамин корро ташкил кардам. Ман худам медонам ин корро. Дар Тоҷикистон ҳукумат мекунам. Вай оям хеле нагӯ, ман намегӯм. Ҳамоноям тоҷик. Вай гӯшна, гӯш кун. Суроб, ман тра мегӯм. Ака чизе ҳаст, авангард, гӯш кун, гӯш кун. Авангард. Ҳа, гӯш кун. Авангард. Ваям гӯшна, ваям зиндагӣ дорад. Ваям бояд як кор кунад ки вай ном тият. Мефаҳмед ту? Ном тият. Аммо ҳамин дараҷа ба оварда расондан. О, ҳамин дараҷа ба оварда расондагӣ ки ваям тоҷики простой, ваям аксарияти одамои простой. Вая бар зидди ту мемонад, тура бар зидди вай. Ҳама фикриш ҳаминҷа дай. Ҳозир бо уно UFC-да бо қапул метану бо ягон киси чемпион меорам, бо ҳамаро ӯ тарафда мекашад. Ин политика. Политика кор мекунад. Бояд айку любой хе фикри мардума банд кунӣ як тарафи дига да. Основной асосӣ тема. Фаҳмидӣ? Асосӣ тема бояд як тараф монад. Барои ҳамин шумо асосан цел ба оё мисол ҳамон як мавзӯе ки оё озодӣ адолат нест, бояд анамунда тов бихӯрем. Адолат бошад агар, например, айку ина нигоҳ кунда, адолат бошад агар, адолат бошад агар, адолат бошад, инами одамо ина озодӣ, ин адолат. Ана инами адолат, мана ҳамин одам шиш. Мурдагӣ, мурдагӣ. Ҳозир мурдагӣ аксарияташ киштан, аксарияташ қирғиза ташкил кардан киштан, зиндон кардан киштан, Бадахшонро ташкил кардан киштан. Як қиёмат одамо киштан, як қиёмати дигара се категория одама ёда. Активни ҳайку мекушанд, более-менее активниша зиндон мекунанд, пассивниша ҳайку пассивниша вербовка мекунанд, истифода мебаранд. Но всё-таки мекушанд. Ҳамин ахири ҳамаш киштан намеояд. Тамом. Барои анамоқа ҳар як тип мо Мардум бояд уже ҳушёр бошад, уже ҳушёр бошад, доно бошад. Попадаться кардан дар кор не. Ҳамон китоби муқаддасе ки болои қамишки омода мондага, анаму роҳи ҳал, дигар ҳал нест. Анаму китоби муқаддас болода мондага, анаму роҳи ҳалли мардум, дигар роҳи ҳал нест. Бихоҳе ки бародари узбак, қазоқ, қирғиз, тоҷик ҳама бо ҳам зиндагии рост боша, анаму китоби муқаддас, дигар ягон қонун нест. И ҳадафи ман, нияти ман. Суроб, ман туро як гап мегӯм. Ҳамин тамоми давлатҳои мусулмония мебинем, анализ мекунам ман туда, анализ, чистейший анализ мекунем. Ӯ ту нагӯ ки Афғонистон, намедонам, Эрон. Ман ӯ системае ки ӯ дарани уҷара медонам, ту намедонӣ, ягон кас намедонам. Ман ӯ системаода даранашда кор кард. Любой давлати ислом о ҳамаш иҷозатат метан, бад мекуниш, фаҳмиди? А хеле нест ягон дунё. А вақте ки айку дига миллат, дига давлатҳое бин, чӣ ба Қазоқистон более-менее мардумаш аймо сертар, чӣ ба қирғизо аймо сертар, чӣ ба узбеко аз мо сертар, хушрӯтар зиндагӣ мекунанд, чӣ ба, намедонам, русоям более-менее хубтар, ина украинцо более-менее хубтар, ина аврупо более-менее хуб? Барои чӣ медонӣ? Шинохтан якум меистад, қалб қатӣ, даҳан қатӣ не. Ман будам қатъи инсонҳое ки номаша гирифта мебуроянд, ҳамун чида, например, бар зидди, мисол, терроризм, дига чи мубориза мебаранд. Я ҳамин агар як готекфта хезад ку, рижд мекунад, фаҳмиди, амра? Ман будагиюм, ман медонам ин чизора. А ин чизое ки ин хеле не, бояд инсон аввал худаш вуҷудаш қати бороться кунад. Бисёр одамо ҳай метарсад, ай критика метарсад баъзе одамо, мефаҳмӣ? Худча нишон тедигар, ҳами чорта нухе критика кунdigар метарсад. Не, политическим поле бояд ҳар як инсон инамақа гӯш кардестен, ҳамад майдони критики, политический поле буромадест ки критика — это нормально для человека, фаҳмиди? Политического человека критика плюс мебиёрад. Туба Эмомалӣ критика мекунад ку, дунё мешиносад ки ҳамхе Эмомалӣ ҳаст, фаҳмиди? Критика анамихел ино агар ами Эмомали Раҳмон агар критика накунадгар, ягон кас гап назандгар, ором боша, ҳама хап кунад ку, бо ягон балои сар мекунад ки чтоб мардум гап занад, фаҳмиди? Ин анамихе пространство шамихе. Просто мардум бояд айку уже ёд гирад, ёд гираду кор кунад. Барои як ҳамин калими Freedom Menschen Таҷикистон нависад ку, инами митинг мекунам ку, 10 рӯз митинг мекунам, 5 рӯз агар митинг кунам ку, бовар кун, свет метан кайдаҳа забон қатӣ, фаҳмиди? А просто ҳамин калимае ки Freedom Menschen, ҳамун свобода народов буд. Инами Сталину Ленинам ҳамин калима истифода буд, аммо американсо, британсо гирифта, ҳамуна истифода буд, ғалаба кард. Ҳамин калима револи озодиай, дига чи нест иҷада. И дигараш ҳамаш айку основа айку нест. Барои намақа, мисол, Freedom Menschen Таҷикистон, ман намегӯм ки таҳқир кунем, таҳқир накунем. Ӯям тоҷик, агар ислоҳ шавад хушрӯ, инами ислоҳ шавад, ҳамуно нормальном порядке кати, мисол, бугуд ки ҳа, дар ҳақиқат мо ҳамоноям тоҷик, ҳамоноям, мисол, пули маву тира гирифтиян, ай ҳаққи маву ты хӯрдестан, намедонам, ха, бурдестан, ҳар куҷо мондестан, но ҳамун тоҷику фарзандои ҳамоно тоҷику гунаҳгор не, ҳамоно хӯрдестан. Бояд иҷадайку ва ё интегратсия шаванд, интегратсия ки демократияда гузаранд, дига ҳамун ақидаи идеологияи кӯҳнаи коммунистия партоянд, фаҳмидӣ? Ман намегӯм ки, брат, мисол, ина суғдӣ буд, брат, суғдиҳо анамихе кара буд, ҳама каса якҷоя шида анамихе ғорат мекунанд. Ман ростша мегӯм, фаҳмидӣ? Фаҳмо, иё омадан бо иёшам хеле мекунанд. Бояд ин чиза аз байн партофт, фаҳмидӣ? Например, демократично шуд, чисто ҳамин демократия, ҳамин озодия чисто қонуништа истифода бурдан, тамом, дига чизе нест. Апае ки гап занад, ина. Инам гитарамам ака дар ҳамиҷа. Нур. Китобу дар об боло, ҳама чӣ дорам дар утоқам. Ба ҳамин хотир беҷанг ҷанҷол биспоранша, ягон одами худотарс, ягон одами ҷувонамард биёд дар сарзамин ҳукумат кунад. Беҷанг ҷанҷол натонистем. Биспоримш. Мардума фишор наёрем. Наметонӣ биспорш, бура ҷанг наандоз мардума. Сарзаминма пора пора наки мардума баръакс бехона бедар кардем, бо рӯз то рӯз бо авро бадтар накунем. Биё биспоримша. Инами роҳ инамия. Биспорш, як кас дига биёяд. Ту зурам нест. Ин айна бародар, гапатон бисёр дуруст ай. Мо бояд худ мо ҳамин корро ташкил кунем, ки пешроҳи ҳамин Эмомали Раҳмонро пешроҳ гирем, барое ки ин шиори худ шадидагие ки чӣ мегӯям, шунидагӣ боше: бо хун гирифтам, бо хун метиҳам. Ин хуни худ шареза. Мо хунхӯр нестем, мо вампир нестем, забони русиқати гап занем. Ие гапе гуфта номаъқула карда. Гапши ғалат. Охе, ҳамин мегӯм, барои ҳамин мо баромади мо барои ча, барои ҳамин. Современный мирда ино идеологи кӯҳна ки дорам, мегӯм ки тағйирот ба тариқи хун мешавад. Не, якта дига чанд методое ман медонам, ки ӯро ҳоли дунёда истифода бурдагӣ нестам, беҳаминам мешавад. Шумо просто тайёр шавен, ҳама тайёр шавен, тамом. Просто ман мардумро тайёр кунам, ки ба якдигара хонашда дуромада, якдигара хеле чӣ накунанда, бо иш иша ҷанг монда, фаҳмидӣ, дига одамо бо айни ҳисоб кор кунад, истифода каранда. Ҳама ки тайёр шуд, ҳама якҷо ки шуд, ҳамаи манотиқ, ман ҳаст методое, ки дунёда ҳоли дига хе методо ҳаст, уже буромадагӣ нарм, иёра идора кара мешавад. Иё худшон гапи мара медонанд, иёра 100% идора кара мешавад. Мағзи сарашона медонам, ки чӣ кор мекунад, мешавад иёра идора кара. Просто иё просто ҳамун дидамондагӣ буддизм мегӯянд, иношонам биёр мегӯянд, кор мекунанд, якҷоя кор мекунанд. Мардум тайёр ки шуд, иё уже намешавад. Овози ман Халқа бояд дар пешишон огоҳ кунем, ки ҳамин корҳоро накунанд, ба провокатсия ҳамин ҷаноб нараванд, фикр накунанд, ки ино ҳар гапа гав мезананд, ки мо барои мансаб ин корро карда истодем, барои ҳар як роҳҳоро мегиранд, ки халқро гумроҳ мекунанд. Ҷавонон, наврасон, ба хештаворон, ба тамоме ки шунавандаҳое ки моро мешунаванд, ин гапа бовар накунед, ба ин провокатсия ин Эмомалӣ Раҳмонов наравем. Мо бояд ҳама каса хеста як гиребон сар бароварда, давлати ҷавонии худ, Тоҷикистони худмонро айнав айнав, ҳама тамоми ресурсҳо, тамоми заводҳое ки будан, набудан, ҳамноро гирифта ба дохили халқ кардан. Ҳукумати мо як бояд шавад, мо бояд як бошем. Агар ки бузу буғзолагӣ мешавад, мебахшад, ба ин гап берунӣ гап задам, мо овод намешем. Агар ҳар кас тарафи худаш кӯрпа тарафи худаш каша, ин тараф хунук меша, ин тараф хунук меша. Бояд мо ҳама каса як тан, як дилу як ақидау як гиребон сарбароварда, мо бояд ин корро ба зудтӣ, ба зудтар ин корро мо кунем, Тоҷикистон мо овод кунем, ки то кая мо хел мегардем ғарибиёда, то кая мо нони ғариборо мехӯрем, то кая мо буҷети ғарибӣ дар дигар давлатҳои Аврупо ва Россия ва дигар давлатҳоро мо фурӯ мекунем. Мо наметавонем ҷавонои худмо ки Тоҷикистон кунем. Мо беҳтарин халқи рӯи дунёем, тоҷикҳо. Мо тоҷик гуфтем, мо худмаро ном накардем. Мо метавонем ин корро карда, фақат як вазифа, як мушкилӣ, ана ин вазифаро ҳал кардан дар кор дар ин ҷаноба яктарафа карда, аз нав Тоҷикистона мо бояд ҷавонон, наврасон обод кунем ҳама тарафа. Тамоми мардумои тоҷик, профессорои мо, хирургои мо, духтурои мо, ҳама тарафаро олимои мо ҳама тарафу тарқи ватан кардагианд. Тоҷикистон ҳеҷ ка мондагӣ нест, ба ғайр аз бечорае, ки ҳеҷ ҷо баромада наметавонад ва ё ки дар таги дасти қавми лут кор мекунад. Тамом, мо аз худ мо ҳамин ҳаракат мекунем. Мана акаи Иззат буд, шунавандаҳо бо ина барномаро ба анҷо паҳн кунем, ки мо ҳастем барои ободии ватан, барои дастгирии ватан, барои ки модарои мо гиря накунад, тифлои мо нагиранд, ки мо ҳама дар оилаи худмо бошем. Оила бояд Оила дар оилаш бошад, на ки дар ғарибо. Ино ҳама хел кардем, ки ин ҳар рӯз дар Тоҷикистон аз зани худшон ҷудо мешаванд, хону дари худшонро тарк мекунанд ҷавонҳо, ки ин наврасо ба мо лозиманд, барои ҳукумати мо лозиманд. Ино кадрои бо ақлу бо фаросату тиҷораткору дар заводу фабрикаҳо, дар ҳар ҷо ино мода лозиманд. Ман ҳама хел фикри ақида дорам. Агар ки ман инҷо хато карда бошам, ҷавон бародарон, шумо ислоҳ кунед. Марҳамат, сухан ба шумо бод. Дуруст, овози ман ҳаст? Ҳамин Рустам, Рустам нависаги одам да бутем ку гап мезанад. Ҳамин чанд қашит ҳамиҷада Рустам, Рустами чӣ нависаги? Ака, ман якса таҳқир намекунам. Хайр, Рустами гум нависаги, чӣ нависаги? Гап зани, гап зан. Гап намезанам. Инҳо ҳамин як сол ба як бор хел мекунанд, ки барои чи ки ҳамин одамое ки ҷамъ мешаванд, одамое ки ҳамин дилу гурдадороро мехоҳанд ки саркӯб кунанд. Ҳамин кадом инсоне ки сарша баланд мекунад, ай ҳаққу ҳуқуқи худаш гап мезана, ё ки набоша ягон аз ягон зан дифоъ мекунад, аз ягон модар дифоъ мекунанд, инҳоро инҳо фақат ҳамин саркӯб мекунанд, ки саршона баланд накунанд. Ҳақшона ҳукуматиҳо мехӯранд, ҳеҷ гап не. Масалан, ҳар коре ки мекунанд онҳо, ҳукуматиҳо, да ҳамаи чиз мумкин. Одами камбағал агар як кори хато кунад, вай ҳатман зиндон шуданаш дар, ё ки ҳақиқатро гӯяд агар, вай бояд зиндон шуданаш дар кор, ё ки набошад, айвай зиёд агар ягон камтарак инсони хел чор кас агар тарафи ӯро мегирифта гап мезадагӣ бошад, ӯро бояд ҳатман қатл кардан дар кора. Ин ҳукуматиҳои мо фақат ҳамин кору кати машғул ҳастанд. Барои ҳамин халқро инҳо гурусна мемонанд, бекор мемонанд, муҳоҷир мекунанд, ки ҳар як инсон бояд бо проблема худаш бошад, ба проблема худаш бошад, ки фикри қидаи озодихоҳиро накунад. Барои ё ки набошад, Озодаи Эмомалӣ тахминае, инҳо зиру ғоратгарӣ карда гарданд дар онҷо, ҳар хеле ки хоҳанд, он ҳамон хел рафта дар Дубай дам гиранд, ё ки набошад, дар Олмон омада рӯзи таваллудашонро қайд карда раванду, ё ки ҳар хел вай худашонро инҳо чӣ мекунанд. Масалан, агар ки ягон камбағал ки ягон кореро ки карданӣ шуд, ӯ ё ки озодӣ сухан кард, ё ки террорист аст, ё ки экстремист аст, ӯро бояд ё зиндон кардан дар кора, ё қатл кардан дар кора, намедонам чӣ корое кардан дар кора, ки инҳо тамоман аз як тараф одамо чеҳраҳошонро як хел одамо кушода мекунанд, аз тарафи дигар ҳукумати як хел инсонҳо, аз тарафи дигар инҳоро дуздида бурда мешавад. Чаро Рустами Эмомалӣ одамҳоро дуздида бурд аз Россия? Тухми гашниша як сол ман хостам гирифта бурдан, натонистам бурда, барои документ аз ҳамон ҷо дуздида бурдан. Ман ҳайронам. Ҷону Маҳмадҷона дуздида бурдан, чӣ хел Шаҳобиддин Бадалфа дуздида бурдан, ба дигар бародароро дуздидан бурдан. Ба ҳамин шумо чӣ илова карданӣ бошед, бародарон? Худшон метарсанд охи, барое ки агар ҳамин ҷавоно, ҳамин ҷавоно агар ки чӣ кунанд, баромад кунанд, ба як курта, як гиребон сар барин кунанд, ино дигар бевазифа мемонанд. Барои ҳамин ҳар як корро ино, фикри ман, ки ҳар як корро чӣ мекунанд, пешкаш мекунанд, ки ино ҳам дуздӣ кунанд, ҳам барзананд, ҳам шикаст кунанд, ҳам зулм кунанд. Дигар ино худшон баръакс чи, баръакс ягон кори дигар карда наметавонанд. Фақат ҳамин корҳои бадӣ мекунанд, ки халқа тарсонанд, зулм кунанд сари халқ. Да инами корҳо ино дигар кор аз дастшон намебиёд. Рӯзе ки ино вазифаро гирифтагиан, ино ҷаноб шудагиан, ино коргари органу дигар чиҳо шудагиан, фақат дар Тоҷикистони мо фақат зулм аст. Тағо дорӣ, кор дорӣ, дипломи ту иҷода кор намерад. Барои ҳамин ино хеле мекунанд. Иноро мо бояд, ҷавонони навраси Тоҷикистон, бояд мо ҳаракат кунем, ки ин чира, ин зулми ситаме, ки ба сари мардуми тоҷик мекунад, инора Барпо кунем, пешпо кунем. Бас дигар ҳақ дар кор нест. Ҷавонон, ҳама тарафа бояд мо баромад кунем, даъво кунем, ҳаққи худро талаб кунем. Ҳақ талаб кардан суннати пайғамбар аст. Бояд як тараф мо мусулмонем, алҳамдулиллоҳ. Ҳам дар китоби Қуръон навишта шудагия, ки мо бояд зиндагӣ хуб кунем, ҳам дар Конститутсияи Тоҷикистон навиштагия. Не ки ина на ин тарафша мекунам, на ин тарафша. Ман намефаҳмам, ки ино чӣ хеле бадмаст инсонанд, ки ҳарду тарафа зулм мекунанд. А ин тараф гап занӣ, тараф мега хоини миллат, аз тарафи Қуръону шариат гап занӣ, о и ваҳобия, и муллоя, и хелай. Ё гапи ман дуруст нестанд? Рост, апай Озодаи Раҳмон гап зан. Ҳамин Озодаи Раҳмон шояд донад, ҳамин ҳама саволот акн ҷавоб дорад. Ҳамин ба фикрам. Ман гуфтани гапо дорам, ки дар муҳоҷирот, дар Россия гашта ба якум буромад Каромат Шарипов, лидер шуда буромад, мардум ба ҳамин қад хубӣ кард. Гуҷо шавад, гуҷо нашавад, пастиян ҳимоя мекард, ҳақ ҳуқуқашона дифоъ мекард, ки амин кидалла мекард, мерафт, пулашона гирифта медод, кор мепурсид, кор ба ҷо ба ҷо мекард, ҳар кора кард. Амиқ қасол ин бечора чӣ кор кард? Эмомалӣ Раҳмон фарёд кард дар меҳмон, роста ин фарёд кард, ҷиғ зад, дар заҳар қош кард. Мен намедонам, ким чизеш ба шояд худаш медонад, Эмомалӣ худаш медонад, ин одамошон медонад, киллерошон медонад. Чикор кард? А дилаш, короче, ин кор монд, мурд, дилкапак шуд, мурд, гуфт. Ин бечора ҳамиққа сол дар ҳамин ҷаба шогирдашон ҳаста, бисёрашона ман мешиносам, шогирдаи наздик наздикашона ман мешиносам. Ино ягонташ нагуфт, ки ягон дилаш ягон безотагӣ, ягон аминаш хастагиш набуд, мега. Ина мардум чикор кард? Ҳақ бо чикор кард? Дуюм Иззат Омон буд. Иззат Омонам ҳамиққа давид, 2 сол карантин ба бечора ҷону худашона ҳайка хатар мамонда, ҳамиққа кора кард барои мардуму худам гуфта давид, худашона фикр накард. Ҳозир шогирдои Иззат Амон омадаги Аврупо ба ва паноҳанда ина бурод, ина бурод кани паноҳанда ина ҳаст. Ман худам Созмони Милали Муттаҳид кор мекунам, ман ҳама медонад, Красный Крест ва ҳаст паноҳанда сиёсӣ, ина Сӯроба медонам, ҳаст қалбакӣ паноҳанда. Туғри, Сӯроб, қалбакиш бисёр, назар ба ҳамин қалбакӣ паноҳандаи сиёсиш бисёр, назар ба ҳақиқиш. Рост, Сӯроб? Ино фикр мекунад, ки иҷада меома, намедонам, дифоъ аз Иззат Амон кардан мегӯд. Аз Иззат Амон ту ҷои Амонда омадӣ, амда омадӣ, ино туда ҷо додан, хотя бы лагерам, любой ҷо бошӣ, ту гап зан, ту ҳаққата дифоъ кун. Хеле коротон накунен. И уже ҳамин давлатҳоям ки уже медонад, ки ҳамин тоҷик биёд, дигар 10-та тоҷик биёд, мегӯяд, ки Иззат нӯҳтуш дурӯғ мегам, мегам, бовар кунед. Ҳам баъзаҳои красный, ҳамун Красный Крест баъзаҳош мегӯяд, 10-таш дурӯғ мега, Иззат мега, 10-таш дурӯғ мегам. Ака Иззат, бахшиш боша, пеши гапта гирифту. Замоне шудагӣ буд, ҳамн вақте ки ҳамун якин соли пеш ма дар Олмон будам, ҳамн замоне дар Аврупо зиндагӣ мекардум. Баъд ҳамин охир охир ҳамин одамое ки мерафтем, яхшон аз гурӯҳи 24 месупоридан, баъд мепурсидаашоно чи қозӣ, ки ҳамин коғаза харидӣ? Яъне хеле ҳолат омадага, мефаҳмӣ? Гуфта, ҳамин коғаза аз гурӯҳи 24 харидӣ, гуфта. То ин дараҷаро фаҳмидагиам, ака. Барои он ки ё медонанд, ё мара мегӯянд, ки ҳамин вес базаи вес паноҳандаҳо мо мебинем, мепурсанд мара: Иззат, инаиш, инаиш, ина кадомиш оппозитсионерое мепурсанд, лидерҳои оппозитсия мепурсанд, аксар одамои активово мегӯд, ки инаиш действительно, инаиш фальшивый, инаиш фальшивый, ҳамара мегӯянд. Ин реальный аст, ман шуморо ошкорам, касе ки ҳастид. Но бояд фаҳмид, ки инсон ба Барои зиндагӣ омадӣ, просто бугӯ ки ман барои зиндагӣ омадам. Зиндагим қиин, гушна мондум, ҳо гушна мондум, ҳаминҷо омадам. Бугӯш, хай бо ягон балота мебинам, ягон фикрата мекунам. Чӣ дурӯғ мегӯӣ? Фикр мекунад ки иёро фиреб мекунам. Не, иёро фиреб мекарӣ, ё иқа тараққӣ мекардам. Ё маълими Эмомалӣ ба маълимӣ мекунанд инагда рафта. Ай? Ёд метаҳанд чӣ хел мардума бо пулша гирифтана. Дар бораи шогирди Иззатамон куне, дар бораи шогирди яке аз шогирди Каромат Шарипов ман ҳамиҷода вохӯрдагиам. Гуфтанем на ҳамаи шогирдо, баъзеш ҳастанд воқеанам мардам, то ба ҳозир барои мардума хизмат кардестанд. То ба ҳозир баъзеи шогирдош корҳои Каромат Шарипов мекард, давом дода истоданд то ба ҳозир. Вақте ки инсон ҳар ҷое мубориза ҳам хел ки агар инсон озодихоҳ бошад, ҳар ҷое ки поша монд, ҷои боли мени амн ҳаст. Ман ай таҷрибаи худам мегӯм. Мана зиндон карда буданд, Швейтсарияда маҳкам карда буданд, конвой қати даже бурданӣ буданд, неми хаём борин. Рости гапа мегӯм, газитода ҳаст и чиз. Ман ҳеҷ ки надоштум, но ман просто моз доштум, буромадам ҳамин хел ситуатсиё. Худам журналистода буромадам, дигар касда буромадам. Журналисти озодида набуромадам ман. Ман бо мегӯм журналистои хориҷида бо буромадам, интервю додам. Инсон ҳар ҷое ки поша монд, агар ӯ инамин вуҷудушда озодӣ бошад, ӯ корша мекунад, гапша мегӯд. Агар действительно озодӣ хоҳад, агар вай ки определённый ҷода хизмат кунад, не, наметавонад. Наметавонад, и чизо фиреб аст уже. Салом алейкум, Абдуқавор. Абдуқавор, агар гап дошта. Салом алейкум, Иззатулло. Алло. Салом алейкум. Салом алейкум. Салом алейкум. Алейкум салом. Алҳамдулиллоҳ. Ака Иззатулло, барои Абдуқавор гап задӣ ку? Алло. Абдуқаҳор? Алло. Ман Абдуқаҳор гуфтам ки гап зад, Абдуқаҳор монда. Бале, бале, бале. Абдуқаҳор Шаҳид. Ҳамон шахсе ки дар Кӯлоб буд, не? Ова, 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 ман барои ҳам гап занам, ака Иззатулло гап зад, барои ки ман як чира хит тагим. Ман ҳами як чира хитам ки ҳами кума даям Кӯлоб тахт. Барои чи бачаи Помира кӯш ку? Рост гуфтӣ. Рост мегӯӣ, бра. Агар ҳами кума наметарсид ку, нам бачаҳои ҳамҷара гира ку, ҳол мебуд, маҳкам мекард, нам штраф шо мекард, нимша қама мекард. Барои дим судени ди як суди якумаш гузашт, байни як ҳафта дар суда гузаронда ча ҷавоб додан, як ташак маҳкам кардан. Де тара ҷавоб додан, нигоҳ ку. Бо халқ хез гирифтан ҳарча маҳкам кард. Тарси Эмомалӣ диден ай чи ай? Ҳамин халқ Кӯлоб метарса. Барои ҳамҷа камта халқ хаб кард, ба халқ мехест, камта халқ систӣ кард ку бахило. Мехест ку зур мешид. Ганда метарсаи. Наметарси ранги бечора ки Помирора чӣ хел кӯш бояд хестан дар ку. Бале, ҳазор раҳмат бар падарат. Ина ман хел 5 сола дарам Россия. То нами рӯзе ки мо халқ накунем, 5 сола. То наму рӯза моро қатл мекунанд, мекушанд, ҷазомон метаҳанд, то наму рӯзе ки гап мезанем. Агар ки ҳамаи мо дар ҳамин ҷа хаб каа бестем ку, якта ба якта, якта ба якта моро нигилчин каа мекушанд. Ба ҳамин хотир бояд хаб накунем, бояд овозмона ҳар яктамон ай кум минтақае набошем, ай Мастчои, ай Кӯлоби, ай Хориғи, ай Ворухи, бояд ҳамамон садо баланд кунем. Бале, бале, бале. Ҳам хапи мо ку ҷабре ба худ монад, ба худ чанд сол ба ҳамин ғулом мешем. Ҳама тоҷик ҳамин калима пеш ҳамин хел калимао набуд. Иҷа иҷа просто ҳамина каран ки шитоби идора каран да, ҳамин касе ки власть мехоҳад ҷудоӣ медозаду идора мекунад дигарора. Ин ай ҳазорсолаҳо омадагӣ ай. Ана ҳамин тактикакати истифода мекунад. Бояд тоҷик, ҳама тоҷикем. Рости гап. Маҳаллагарӣ овардам, мардума ҷудо кардам, ҳукумат кардам болои сари мардум. Да, да, анами система истифода бурдан, да. Гап занен, акай. Ҷамъия гап бахти. Анами халқаку байна ами Искандаку халқ хезундан дафо. И ганда тарсид бахт. Наметарсид чӣ хел бачаи Помира тозира бурда маҳкам кесаку куло бай хел накард. Агар тарс намедошт ку бахта ёш ҳаме буд маҳкам ранги намо мекард. Барои тарсу ки ман як тамира барам маҳкам кунам ку идок мехеза халқу бароям тарси. Инами бой на иду тараф буд маҳкам кард. Маҳкам нестан ӯ. Ӯ ҷои роҳат дану кабдина суди чӣ ба ямо мешавад скоро. Суди диимаш ямо мешавад ки имрӯз пагаш кесан, имрӯз пагаш кесан, мош кесан. Якум суда дара байн як ҳафта гузаронад ки як час суд кардам, тайгара ҷавоб додам ки оли гӯш ждад мекунад, ждад мекунад, нигоҳ мекунад ки нами халқ хаб кунад, дар як ҷо қару ак бишина ку намирани ака оли ҷавоб метаҳанд. Ё нами мардума нигоҳ кестан ку чӣ кор мекунанд, чӣ кор намекунанд. Камтар бина ки мардум бо ба оли худаш боша ку ака харошӣ ҳамишани ҷавоб метаҳанд. Нами ду нафари қафи дабданшон ку ба наздики митинг кан. Ёро барои нам қақабдан ки мардум хезоли мардума камтар бинанд ки спокойно шидагиян, ҳамиёни ҷавоб метаҳанд шерина. Мардум мо қати бозӣ ка, бозӣ ка, якта ба якта галчин ка киштестамо. Саломат бошен. Гап мебарам ака бародара гӯш кам бам гап аза барои кулоб гуфт ам бачо. Лекин аз самда гапиян 100% ҷон дорам. Мисол чӣ хеле гуфт бачо Помираш ка ман ра фикр кам ман чанд қаш фикр кардам гап занам барнома ки дар натонистем барнома дар бароман гап зан. На самом деле тарс дорам, тарс дорам ки короче лави Тоҷикистонам бечоро. И бо шаҳр бо байндай ку камтар тарс ки ай чор тараф гашт мехезад. Гуфта тарс хуб. Ҳаминҷа тарс камтар шида ки халқ камтар тормозӣ кард. Камтар халқ тормозӣ кард. Бешола мешавад, ноумед нест. Медона ки нами ҳукумат айвода тарс дора, не? Бояд мо натарсем ака. Хумон медонем ки ӯ ай мо тарс дора. Бояд мо то наи рӯза хаб намекунем охи. Брома ба ма ира гапа кулоб чия, кулоб чия. Ира не, барои ки ба номи худо чӣ хел бачаҳои Помир ҳозира бурда маҳкам кан ку ба худо. Бай тари накард. Ман значит тарс ганда тарс ора. Раҳмонов худ тарс ора. Ҳамин шикамаш дан тарс ора ба худо. Яки чӣ хеле бачаҳои Помир ҳозира ман ра фикр мекунам. Таҳқир накунед. Ҳамин таҳқир намекунед. Дипломатично гап занем, дипломатично. Баъд гап нест, гап нест, раҳмат. Нагӯд ки мо ин моро таҳқир мекунанд ё. Просто чизе гапе дорен, фикре дорен. Ҳатто ман фесам ки ҳукумат инам ҷада будурот ҳукумат ман иҷозат шуметам Эмомалӣ Раҳмонро таъриф кунад, гӯш мекунам ман хешта. Ягон чӣ намегӯм. Агар бугуд ки ина дута мисол ҳукуматӣ бугуд ки мо як рӯз мавзӯъ мекунем, медуроем, ту поён дабез, ман даже намебурам. Хубиҳошонро нишон диҳад. И ҳамахе площадка, дискуссионный площадка барои ҳалли ҳамин проблемаи ёфтан. Ҳама тоҷик, ҳамо Эмомалӣ Раҳмонам тоҷик, ҳамҷа шиштагӣ вазироям тоҷик, намедонам Кабир, ҳама тоҷик, ин ҳамин мухолифо ҳама тоҷик. Ҳамин тоҷик оё як бор ҷанг шид? Например, ина вазифа гирифтӣ, хӯрдӣ, гашти, майл. О бо чӣ ба кадестед? Намедонам. Ҳам конститутсия навис, ки давлата шоҳигарӣ мекунем, тамом. Зачем? Акай Затоҷон, пеши гапта ҳамин гапта ку ма урус ховум, ҳамин гап дар сари ма мондагӣ ҳанӯзам. Ҳамин бурои мардак буре Эмомалӣ Раҳмон бинависа дар конститутсияш, дар қонунуш Тоҷикистон подшоҳия, тамом. Ҳамин вақте ки демократия мегӯяд, давлати шоҳигарӣ ай падар фарзанда мегузарад, бигӯянд, тамом. Зачем дурӯға, ҷангу ташкили хеле одаморо мекушед? Афсона, нами синамобозию чилаву найранг буро, ҳами ҳақиқата гап зан, ҳами навишта ки дар конститутсия ки подшоҳия. Анами гап рӯзе ки гуфти, ака, байн чанд рӯз гузашт, ман ҳанӯз ҳами ҳар рӯзе бихезам, ҳами ёдам ҳамун гапи ту дар сарам меакта. Бояд конститутсия иваз кунӣ, ки ҳами калимаи президент демократия мегирӣ, мегӯӣ, ки давлати шоҳигарӣ, шоҳ Эмомалӣ Раҳмон ва тамоми шохаҳои ҳокимияти давлатӣ ба оилаи шоҳ тааллуқ дорад. Агар аз ӯ зиёдтӣ кард, баъд дигарон мегирад, тамом. Дига чӣ? Калимаро нависад, ҳамаш дасти худшонда тағйирот кунану бикунану хи. Зачем и хели мардума иша ишқи ҷанг мемонанд, ира и хели ҷанг мемонанд? Ҳамин ҳама бозиро сохтем. Ҳа, кӯчаҳо берун ай давлатам бозӣ сохтем, майли, ҳамин дунё дид бозира, но бозӣ ошкор шуд, алик малик ошкор шуд. Ҳамин ошкор намешид, бояд ошкор шуд. Анака ҳамонро гир, навис, просто тамом. Буро даже ҳукумат бугӯд, ки шоҳигарӣ мекунем, ман гӯш кардам, эси ман ягон саволш наметам. Агар битонанд, ина конститутсияи ҷомеаи ҷаҳонӣ қабулш кунанд, ки ё шоҳигарӣ мекунем гуфта тасдиқ кунад ҷомеаи ҷаҳонӣ, и агар шоҳигарӣ кунад, Ӯзбекистон баъд мегӯд, ки ман шоҳ мекушам, иҷаш мегӯд, чунки ман ҳама мегӯд, ки ман шоҳигарӣ мекунам. Ира намемонад, ира нестш мекунанд, қатъи ҳамун қавму қабила полный нест мекунанд. И гапда не ки агар битонад, бикунад ҳама хеле, тамом. Лекин майдонбозишон дар мардум бигам, ҳақиқатро ошкор кунанд. О демократия просто коғазда нависта, ӯро ҳисоби ӯ пул гирифтан, ҳисоби ӯ айфондои ҳамун чӣ пул гирифтан. Баъд мегӯм, ки оппозитсионерое мегӯм, ки шумо айфондои демократӣ маблағ мегиред. Барои чӣ нагирад? Ту гирифтесиву демократия гуфта 30 сол боз. Агар ту шоҳигарӣ навис, уҷаам шоҳигарӣ нависад, тамом, ягон проблема нест. Охи ҳамина бояд байни тоҷико худаш ҳал карданаш даркор. Ҳал нашавад. Барои он ки 1924 Тоҷикистон ташкил шуд, ман шуморо мегӯям, 1900 то он вақта набуд Тоҷикистон. Ҳамин Садриддин Айнӣ, благодаря ҳамон одамо ҳозир уҷада тамоми Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, ино ҳама як. Оно Афғонистон омадаги толибон, паштуно, ҳама як, ҳама як. Анакун ин худиш уҷада тоқа мондагӣ. Пага ӯ мегӯд, ки ҳамиё байни худшон соз намегиранд, мегӯд, биёян, ҳамиё набуд ку, мегӯд, то соли 1924 ҳамиё набуд, ҳамиё ҳамчун давлат набуд, ҳамино Сталин, намедонам, давлат сохта дод, Садриддин Айнӣ, ки Тоҷикистон кард. Биё бигирем, баъд чӣ корро мекунем? Ин ҳамиҷада шишта бо якдигара сиёҳ мекунем, таҳқир мекунем, туҳмат мекунем, намедонам чӣ коре мекунем. Зачем ин ҳамин чизо? Бояд анамин чиза хушрӯ ҳар як инсон фикр кунад. Касе ки маро гӯш мекунад, анамин чиза хушрӯ фикр кун, ки ҳар як садсола ба анамин чӣ тоб мехӯрад, анамин экватор тоб бихӯрад, анамин замин инам хел ҷиқ тоб мехӯрад. Вақте ки тоб хӯрд, шояд ки боқӣ монданашу боқӣ намонданаш дар гумон аст. Барои он ки набуд, ӯ мегӯн, ки ё набуд, мегӯянд, ҳамин Қирғизистон замина дода сайку, мегӯд, ки ё набуд, мега, ӯ исбот мекунад, мегӯд, ки то соли 1924 набуд, иҷаш набуд, уҷа набуд. Анам хеле айку и территории мо да буд, мегӯянд. Баъд мегиранд, иша Хитой мегирад, иша инами давлатҳои ҳамсоя мегирад, мегӯд, ки тамом, ё набуд, мега, автономный буд, мега. Баъд чӣ кор мекунем? Баъд мешинем, тамошо мекунем, баъд мешинем, намедонам, гиря мекунем, мегӯем, ранги унаму дига курду, дига миллатҳо мегӯем, давлат, миллат, давлатотон ку бугудгар, мегӯем, як вақт давлат доштем, ҳам хеле мегӯем, ҳама тоҷик. Ҳамин Эмомалӣ Раҳмон бугуд, ки ман шоҳотон, ҳамин Проблема накунем. Шоҳ ман, конститутсия ман шоҳум, намедонам, хе илова куна, проблемаи решать каранда кор. Хеле не ки мардум аксарияташ берун дай, аксар одамои дили гурдадор, ҷавонои ба дили гурда берун дай. Одами ман тра ман инамиҷада мегӯм, касе дурунда ҳаст, хафаям нашавад. Гирг аз берун нониша ёфта мехӯрад. Природаи одамизод ҳама хел. Ман анамин чиза медонам, ман ай худумам медонам, природаи одамизод медонам. Лекин аксар одамои баақл, аксар одамои ба дили гурда берун даанд. Ӯ рафтанам нестан ҳамҷода, даже ҳамун Россияода гаштианам, дар нои ҷангалда мегардаву ҳамҷа намерам мега, фаҳмидем? Лекин ҳамин проблемае бояд решать кард. Ё решать мекунӣ, ё намедонам, бугӯ ки мисол шоҳигарӣ мекунем, ҳама дам табигӣ мо орум бошем, тамом. Демократия не, шоҳигария. Ха, шоҳ таъриф мекунӣ, намедонам, шоҳигарӣ мегӯем, ягон чӣ мегӯем, тамом, всё. А дигарҳоро гуфтанд ки намедонам, оппозитсия мегӯд ё хоҷа дорад. Не, ҳам ҳамиш уорам финансировать мекунад давлатҳои демократӣ, инами платформаҳоям финансировать мекунанд давлатҳои демократӣ. Лекин ин чиз реальность аст. Мисол, мактуб мекунам, мо карагӣ нестем, ҳоли ҳаракати мо нав аст. Рости гап, ҳамихел чизо дорад, блокҳо дорад, ки блоке дорад, ки мактуб мекунӣ, финансировать. Лекин ман ира ба ҷоям намекунам. Не ки ӯям ҳамуҷа гирифтестанд ку, ҳисоби номи мардум демократия гуфта, калими демократия истифода бурда. Но мо реальный демократия мехоҳем. Мо ӯро киштанӣ нестем, ягон кас ягон каса намекушад. Инами оппозитсия, ман гарантия метавам, ки аксар платформи оппозитсияда ман суҳбат кардагӣ, ягон кас ягон каса киштанӣ нест, бовар кунед. Фаҳмидем? Шумо аймин ман инами ман ҳашт нӯҳ нафара одами наздики ма гум кардагиям. Лекин ман ки қасд нагирам, шумо чӣ қасд мегирем, чӣ мекушӣ? Ва пешонӣ будааст, хай, ҳама хел шид, чӣ кор мекунӣ? Фаҳмидӣ? Тоҷики худат ҳама хеле кард. Акун пушти ида хориҷиҳо ҳай, ира иқати ҷанг мемонад, чтобы дига чира бидузад бо аюҷа, фаҳмидем? Лекин ҳамао ҳамуҷада ҳастанд, ҳамаоям тоҷиканд, иҷаям тоҷик аст. Ҳамин як намедонам, якта решение инам ин платформа бурод, гап занад, ҳукуматам таъриф кунад ина, мардум ҳақорат накунад, якдигара ҳақорат накунед, дашном накунед. Қарз меояд, любой чи мебиёяд, просто суҳбат кати ира ҳал каранда кор, проблемая ҳал каранда кор, ҳалаша ёфтанда кор. Тариқи гуфтугӯ. Ина ҳозир ина одам ана ҳамин фикри манда чӣ мегӯян? Ҳамин хел ҳал мешавад ё не? Ина ҳама тоҷик, ҳама тоҷику. Мешава, ака. Мо намегем, ака, ки мо қатл мехоҳем, киштор мехоҳем. Мо безорем, ака, ҳаму қатлу кишторш. Моро просто ҳамақа мехоҳем, ки бибонамон, бирем, озод зиндагӣ кунем дар давлати ободу ороми худмон. Якам таракам боша, ҳамун маошову ҳамун нархи наво, ака, ба назар гирифта шававу назорат карда шава. Мо дигар ягон чӣ намехоҳем, тамом, ака. Ӯ қатл киштор буд, гузашт, бирафт. Мо дигар дар қиссаи ӯ нестем, ки кира кишт, ки кира зад. Ҳамаш тамом, гузашта гузашт. Ояндара мо мефорамон, ака, нигоҳ кунему ояндара обод кунем. Ака Иззатулло, ман як гап мегӯм, ҳамин нигоҳ. Фақат дашном накун, ҳақорат накун. Ҳақорат кунӣ, мебурорум. Ака Иззатулло, нигоҳ кун, ман ҳами 17 соле ки дар ҳами Тоҷикистон нестам, фақат дар муҳоҷират ҳами умри ҷавонӣ рафтага. Нигоҳ кун, дар Русия мера, дар Аврупо бошӣ, масалан, дар Туркия, ҳар кадоме кишварҳо берун аз Тоҷикистон, дар тамоми кишварҳо бора, бародарон аз Ӯзбекистон ҳастанд, аз Қазоқистон ҳастанд, донишҷӯё дар донишгоҳҳо мехонанд дарс. Ман ай Тоҷикистон надидам дар ҳами 17 сол. Дар ай Тоҷикистон ман шаҳрванди Тоҷикистон надидам, аз Тоҷикистон ман надидам. Ва вақте Раҳмонов демократия гап мезанад, пули мактаб куҷо мешавад, пули донишгоҳ куҷо мешавад, пули раҳ куҷо мешавад? Ин қадар 4-5 миллионе ки бечора ки дар Русия азоб мекашанд, дар азоб пула ба сахтӣ пайдо мекунанд, ин пуло Тоҷикистон меро куҷо мешавад? Ин қадар мардуме ки Аврупо домаҷам ҷо шудам, Амрикода ҷо шудам, ин пул меро Тоҷикистон куҷо мешавад? Ҳамиё куҷо мешавад? Тоҷикистон мега 10 миллион ҷамъията, 10 миллион ин ҷамъият неста. Ҳамин хитон фикр кунем, пулои донишгоҳу мактаб ёро куҷо мекунад? Чаро як фарзанди ин миллати Амрико ё Олмон, Фаронса, дигар кишварҳои Хориҷа намефиристонам ё дарс бихонанд? Чаро ҳамин корро ташкил намекунанд? Чаро мактабу донишгоҳро бепул намекунанд? Дар Афғонистон 40 сол ҷанга, мактабу донишгоҳ бепула. Дар Тоҷикистон ин хеле ки шавад, додари азиз, ин хеле ки шавад, Эмомалӣ, Эмомалӣ ҳафт авлодаш ба пула манамеқа карда, ки дар Авропа ҷамъ намекард. Ҳамина фаромӯш накунед. Эмомалӣ ҳафта духтар дорад ва ду писар дорад. 70-та демодаш ҳастанд. Иноя хӯрондан дар кор, пӯшондан дар кор, нағз зиндагӣ кардан дар кор ва бишни мардум ғулом шуда ино ба кор кардан дар кор. Содиқона мана мехоҳад кардан, сараша хам карда. Ҳамин ба ино мегӯяд, ки озоду обод мегӯяд. Дар куҷо озоду ободӣ нестад? Ҳамиқа пула ҷамъ мекунад, ҳамиқа 30 соли дароз ранги попрошайник, ранги гадои боре попрошайник мекунад. Ҳамиқа сол, 30 соли дароз. Иқа пула дар куҷо? Дар Авропа банкҳо ба истодига печат печаташ кати. Тиллоҳо кани? Панҷ кон тилло ҳастанд. Ино дар куҷо ба? Дар куҷо фурӯхта истай? 300-та кор ГЭС ҳастай. Тоҷикистон ба свет дорад? Ягон ҷой ба ман надидам, ки нашумидам бесвет и, а хунукӣ зимистон ба гӯдако мурдагиша. Оҳу нола, гирьяи нола карда. Ин гӯдако ҳоли ягон чиза надид. Зиндагиш пеш ба буд. Зиндагӣ кардан хостагӣ буд ин гӯдако. Дар зимистон хунуки ба ҳайку нола карда, нола карда мурд. Хоби Эмомалӣ ба ҳамина намедорад. Инсон боша, мана ҳайку инсонгарӣ бошад. Дар мардуми тоҷика ин метарсад. Ягон бор надидам, ки мардум дар омада куштагиша, ягон чи шудагиша ман надидам. Ҳамиқа дараҷа битарсӣ, бигӯ, ки ман пир шудам. Аҳ, гирифтон дар саратон бимонад ҳамин креслотона, ҳамин ҳаминотона бояд ставка равад, биравад, дав шавад. Пенсия равад. Уже 70 ба дар омад уже. Дар куҷо ҳасте, ки 70 ба дар омадаги ягон амин? Ин оилавӣ монополия гирифтагӣ, полная программа. На завод ҳастай, на фабрика ҳастай, на дига ҳастай, ягон чи нестай. Дар Тоҷикистон ҳама чи ҳастай. Ҳама чи. А так Тоҷикистон ба постоянно ғулому ғуломдорӣ, дига ҳеҷ нест. Бечора обычный мардум бехона, бедар, ҳатто ки туалет ба зиндагӣ мекунад, дар помойка зиндагӣ мекунад, помойка мехӯрад, ҳама чи. Ягон чи практически нест. Кубур чида мебинед? Ҳар бечора кампирҳо мебарад, духтара мебарад, ба наздики уже бачаҳо баромадани сар кард. Уже рақси бозӣ. Ҳамин ба фикрам, ҳамин хато накунам, бачаҳо ҳозир уже рақси бозӣ сар кардаистай. Ман ҳамин дигар ҷоба бачабозӣ мегӯяд. Дигар ҷоба бачабозӣ мегӯяд. Ин бачабозиам уже сар шудаги Тоҷикистон ба. Полный. Духтара як тарафа монд. Уже бачаҳо уже сар кардаистай. Ранги намедонам дигар ҷо бояд. Нахост ки нанг номус гуфтагӣ чиз практически мондан ё намондан мардуми тоҷикӣ ва тоҷикистониё ба ҳамин дараҷада овард. 30 соли дароз маодаро, 30 соли дароз хуни ҷигар мехоҳад, хуни ҷигар. Ҳамин сол дилашон ҳайки хун хун шуда истай, нола мекунад. Пенсия чанд пул пенсия метиҳад? 200 сомон, 250 сомон пенсия метиҳад. Ҳамин чӣ мешавад? Пирансола чӣ мегирад? Я таблеткашана мегирад ми ё ягон чӣ мехӯрад ми? Больницо ҳамаш платный, ягон чи практически нест. Дар куҷо 30 сол, амин 30 сол, 20 сол ҳукумат ба кор кардагӣ пирансол баям 200 сомон пенсия дорад, ҳеҷ накардагиам 200 сомон пенсия дорад. Инвалидоба чанд пул пенсия дорад? Любой ҷоя бипурсем, ки пенсияш калона. Инвалидо дар куҷо пенсия дорад? Хона ҷудо кардаеста, дигар ҷо. Дар Тоҷикистон як линча орд чанд пула ози? Ман 17 сол шуда Тоҷикистон нестам. Як линча орд чанд пула дар Тоҷикистон? 350, 360, 380, валлоҳу аълам. Ино ҳам хел мекунанд, ки одаморо бесавод мекунанд, одаморо гушна мемонанд, муҳоҷир мекунанд. Ба ҳамин хотир ки одам агар камтарак савод дошта бошад, қонуни қоидаи худашро медонад. Баъд мепурсад, ки ина ин қонун, ина ин модда қатъи, ина ин қонун ин хел мешавад, ин хел мешавад гуфта гап мезананд. Агар ҳозир ки ваё намехонанд, дар ягон институт намехонанд, мактаб намехонанд, хондани мактаб ҳам ҳозир дар Тоҷикистон беҳад мушкил шудагӣ. Ҳар як чизе ки барои мактаб рафтан ҳамин кӯдакҳо ба ҳамаи чиз пул мебаранд. Отопление надоранд дар мактабо. Гапатана гирифтан, дар гиҷа шароит ҳастае, ки дар мактабо кӯдако рафта бихонад. Ягон боз надорад, надорад. Муаллимо фақат ҳамин барои ремонти синфу, барои тапаку, барои анами хеле чизо сум ҷамъ мекунанд. И хеле қатъи охир ҳамон падару модари ҳамон фарзандо куҷо меёбанд? Дар ҳамон Тоҷикистон ягон ҷои кори ҳалол нест. Як халта орд 350 сум, пиёз 9 сум кило шудагӣ. Ҳамаи ҳамин инсонҳоро ҳам хел, тоҷикҳоро ҳам хел дарбадар кардагӣ. Дигар мардум, бачаҳо мебиёянд инҷа, да уҷада фарзандшон таваллуд мешавад, мегард, фарзандшонам айқафошон мебиёд, даже намешиносанд як хелеш ки ҳам фарзанди ҳамон. Дигар мебиёянд инҷа, бечорао кор мекунанд, дигар Тоҷикистон рафтанд, мераванд, дигар дар уҷа гушнаву ташна чӣ кор мекунанд? Мебиёянд инҷа, айқафошон бо фарзандошонам меоянд, дигар кор кунанд. Дар Тоҷикистон зан мардока полный программа муҳоҷир шуда, ки тарбияи ҳамин фарзанд только занҳо ба мондагӣ. Ин халаки тарбия бачо мард шуда метавонад, ҷавон мард шуда метавонад. Бахшиш, тарбияи зана гирифтагӣ бачо зан башара мешавад, дигар ҳичи. Ранги ман бо ин занҳо бошам, мана мехала ҳамин ҷавонмардо тайёр карда мешавад. Инҳо бесавода ё хуй савод надорад, дар куҷо хондагӣ? Ягон ҷой нахондагӣ. Ҳа, бачам, хаб шуд, майлаш, пускай шавад. Ҳамихел хаб кун, хаб кун кати 30 сола дорад. Дар Тоҷикистон ҳамихел дараҷа омад. Охи, камтар мардум чишмашона букушояд, мешавад ку ҳар як инсон ҳақ ҳуқуқ дорад. Ҳаминаса намедонад, бояд донистан дар кор. Ино не, ҳа, хаб шав, мебарад тура, турма мекушад, пускай лақидан гирад, мегӯяд, ин ҷинояткор ай, мегӯяд. Худи ҳамин сухане ки хабшав, ҷимшир, турма мекунад, дарак аз ноадолат набудан дар Тоҷикистонро метиҳад. Худи ҳамин сухан ё хаб кун, ки тура гӯш мекунанд, аз ин худаш маълум ае, ки яъне ки адолат нест дар Тоҷикистон. Адолат агар мебуд, моро хабшаву ҷимшав намегуфтанд. Дарак аз беадолатӣ аз худаш. Мардум медонад, адолат нест, просто ино метарсанд, якдигарошам метарсад. Мегӯяд, ки бузай мерад, мефурӯшад, мегӯяд. Дута бача як ҷой зиндагӣ мекунад, якдигарошам метарсад. Ин буз набошад, ман ин аз буз набошад гуфта, якдигарошам метарсад. Инҳо сал ӯстар истад, любой ҷой ба ин чиз ҳукумат ҳамин дараҷада мардума. Боз дар Тоҷикистон як сухани маъруф аст, тамоми мардуми тоҷики сухана медонад: «Э, бача, хаб ки ози мебаранд, ҳама қазаданет мекунанд, ки мурдаи Ленина ба калла мегирӣ». Ин ҳами худи ҳами сухан дарак шаҳодат аз он метиҳад, ки мурдаи Ленина ба калла мегирӣ, яъне ки 99% ҳамун зиндониҳо аз ин мебирояд, ки бегуноҳ шиштагианд, бегуноҳ. Аммо зада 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 мурдаи Ленина ба калаи ҳамаи мо партофтагианд, ки о хаб ки мурдаи Ленина ба кала мегирӣ. Дар бораи гуфтанд, ки талабаҳо тапак мебаранд, инҷа Галмирова гуфтанд. Дар ҳамин бораи ҳезумбарӣ, ки Далери Эмомалӣ як навореам карда буд воқеан. Алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ, бародар Абдулло. Акай Абдулло, гап зане. Ака. Овоз мерава? Ҳа, овозатон ҳаст. Овози Абдулло. Ин не, овози Абдулло нест, ин Аминаш куштагие. Акай Абдулло, микрофонта гирон кун. Микрофонат мурдагӣ. Ха, гап занен, ин чӣ проблемае дорад микрофонш? Мегӯм, ки дар овозо мерава? Бале, бале. Дар замони Шӯравӣ як нафар кор мекарда, панҷ оиларо мехӯронда, мепӯшонда. Ҳозир баръакс, панҷ оила кор мекунад, як нафара хӯронда, пӯшонда наметавонад. Ин чӣ ҳукуматдория, чӣ давлатдория? Бародар Суроб, замони Шӯравӣ шумо мегӯед. Ман замони Шӯравиро пеши назар намебиёрам. Ман ҳамин бешӯравӣ дар синни соле ки ҳастам, ман дар ёд дорам, як падарам кор мекард. Ман хела таваллуди ман хела хурда. Ман шумо қадар зиёд хӯрдам. Як падари ман кор мекард, тамоми оиламонро мехӯронд. Солҳои 2002, 2003 то 2000, валлоҳу аълам, чор панҷа гӯем. Баъди вай баъд оҳиста оҳиста нафси аммораи ҳамин оила ки ба худу ба худу ба худу ба худ ки кашид, ин мардум ба ҳамин рӯз омада расид. Ман мегӯм, ку хуб дар ёд дорам. Замоне ки дар маршруткаҳо 20 дирам буданд, автобусҳо 10 дирам буданд, троллейбусҳо 5 дирам буданд. Ҳамун замонҳоро ман гуфтестам. Дар ҳамун замонҳо ҳам, ака, як нафар кор мекард, метавонист то чор панҷ нафара бихӯронад. Не, ки вақтҳои ҳами ҷанг буд, ҷанги шаҳрвандӣ, ман нав синфи як мерафтум, дар ҳамун мактаб як ошхона буд, саҳари мардума дар замони ҳамун ҷанг ҳам буд, мардума нун медоданд. Мо дар ҳамун ошхона мешитем ҳамсинфон қатӣ, синфи як. Ба ҳамонро Раҳмон барҳам дод. Ихе шароит дар ҳамун ҷанг, ҷанг ҳам буд ку, файзу баракат буд, як шароите буд. Ино гирифтам рӯз то рӯз, рӯз то рӯз, рӯз то рӯз ҳоли Гап за, акай Абдулло. Алайкум салом. Салому алайкум, бародарои азиз. Ози якум мавзӯъ дар бораи чӣ буд? Дар бораи Оё дар Тоҷикистон адолат ҳаст ё не? Дар Тоҷикистон оё адолат вуҷуд дорад? Бифармо, бародар Абдулло. Мавзӯъро фаҳмиди, акай Абдулло? Фикр кунам, интернети бародар заиф. Адолат, бародаро. Адолат мешӣ, мардум дар ин 30 сол, мардум 30 сол бесвет намемонд. Бале. Интернет қувват мекунам, нашед. Чӣ хеле? Интернет дака якаме баскам заиф, ё наушника дай дора, наушник мондагӣ боши агар. Майлаш, бародарам, ман рафтум, набошад, дар паноҳи Худованд бошам, Худованд нигаҳбонат бошад. Майли, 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 абиҷон. Вроде интернет соз шид, ба фикрам. Бале, бале, бародар Абдулло, гап занед. Адолат вуҷуд надорад. Адолат медошт, мешид адолат, адл мешид дар Тоҷикистон, и кишторе ки дар Кулоб шид, бачака киштан, шаҳид карданд и бародара, и мерафтанд кунҷи зиндон мешиданд. Одамое ки ин кора карданд, охи, вақте ки преступление кард, қонуни Ҷумҳурии Тоҷикистон иҷозат додагӣ нестай, ки ту преступника бояд бикушӣ. Преступление кард, бибар, ба ҷинояти кардагиш бигир, судаш ки. Ту ҳақ надорӣ, ки ӯра бикушӣ. Ҳарчанд ту милисаи, начальники милисаи, генерал бошӣ, ту президент бошӣ, фарқ надорад. Преступление кардай, бар бишнонаш, доказатьш ки, бар бишнонаш. Ту ҳақ надорӣ ӯра бикушӣ. Дар ягон ҷои дунё гуфтагӣ нестай, ки як одама барои преступление кардагиш. Авача, шумо шоҳиден, ҳамин мардуме, ки дар синни Европа, дар Россия, шоҳиден, дар интернетотон тамошо кардем, ки чанд боро даромадан дар масҷидҳо, чанд касоро киштанд. Не ки ҳозе ҳамун одам бо дар дарани тюрьма интернет дора, компютер дора, медроя, сайтҳода тамошо мекуна, озода, намекушанаш. Дар мо ай қадира меқапан, одама мебаранд, мекушанд. Ҳами адл аста? Яками ай рӯи адлай, и террорай, ира террор мегӯянд, фаҳмидестем? И прямой террорай, и ягон чизи дига нест. Имрӯз ӯ фарзанд ӯра кардан, пага навбати туай, пага навбати туай. Меоянд, фарзанди тура дахонат мекунанд, ҳамин кора дар қади кӯча, дар пешониш мепаронанд. Ту меҳнат мекунӣ, фарзанда калон мекунӣ, 30 сола, 35 сола мешавад, мебаранд, мекушанаш, мебаранд, дар армия мекушанаш. Эй бача, армия да солдатомона чанд ча кашол карданд, бечорора, чанд кас мурд. Нигоҳ кар, на милитсия ҳалол кор мекунад, на армия ҳалол кор мекунад. Охи, дар қадира амният одаморо бурда киштестай. Адлай ами? Як хабарнигора дар ягон ҷои дунё, рӯзноманигора суд намекунанд. Дар Тоҷикистон чанд каса суд карданд? Бале. Адлай акамуҷада? Нигоҳ, ина нигоҳ кунем, бародаро, 30 сол свет нате мардума, 30 сол. Як бачаи ҷавон ай яксолагиш, ай гуфти ҳамун гапо, ай садик, ай 6 солагиш меравад дар садик, сурати Эмомалӣ Раҳмонай дар пушти дафтараш, сурати Эмомалӣ Раҳмонай дар хонашон, дар пушти дарвозашон сурати Эмомалӣ Раҳмонай, дар мошин сувор мешавад, дар дарини автобус сурати Эмомалӣ Раҳмонай. Аввалин саҳифаи китоб сурати Раҳмонов. Охи, ҳамун ман чира гуфтестам, китоби алифбода сурати Эмомалӣ Раҳмонай. Охи, рекламаи афишаи наму тори раҳ дар реклама задагиай, сурати Эмомалӣ Раҳмонай, дар арча сурати Эмомалӣ Раҳмон, бобои барфӣ Эмомалӣ Раҳмон. Э бача, дар пучи пучоқи семечка сурати Эмомалӣ Раҳмон намезананд. Оли ба қарибӣ ӯ фақат беғарзи ҳаму дига ҳичра надид. 30 сол ӯ интернет надорад, ки ӯ будроя наи сайтҳои беруна тамошо кунад, ки чӣ гапае. Ӯ зурш ба ӯ намераса, ки буброя беруна нигоҳ кун. Манкурт кардагиан одаморо дар дарини ватан. Вақте ки ҷавон меброя, меоя Россия, мебина Россияра ку, бо дар Россия чӣ коршон кард? Дар Россия ӯ студентай омад, меҳнат кард, хон, ана университета буд кард, дар ватан ҷои кор неста ку, бела дар дасташ додан, давай, короче, Россия. Мерава Россия. Россияда чӣ кор мекунад? Бо милисо чӣ корш мекунанд? Дар ватан ку чумош кардан, калонаш кардан. Як сокини Тоҷикистон гуфтестам ман. Представить кун, ки ҳамон одам туи ё маем ё як кас дига меравад дар Россия, бо милисо дар Россия бо футболиш мекунад. Ӯ чӣ мешавад? Ӯ ай гудакиш хапка, ки ина свет мурдай, ақаллан як бор намега: «Ма занен ҳамун светкиша фалон», намега. Ӯ духи шикастагия ай майдакиш. Ӯ ҳеҷ ӯ ақл надорад, ки бояд ман дар ватанам биём, кор кунам, меҳнат кунам, бояд ман зиндагим дар ватанам хуб шавад. Ӯ хеле ақла дига надорад. Ба худо, э бародаро, ӯ мегӯяд, ки ҳамин ватан дар свет нестай, ҳамин ватан ҳама хеле зимистон мешавад, мо бояд бе свет бошем, тапак, угол, чӯ, тамом. Ин ҳами қадар ақл ӯ медонӣ барои чӣ? 3 моҳ бира хайхай ку, 3 моҳ бира маршировка, 3 моҳ мактаб, 3 моҳ маршировка мера. Ози гудак 2 рӯз дар мисол мардуми ма Аврупоро дар назар дорам, 2 рӯз агар дар мактаб дарс да нарава ку, меравад 2 рӯза программаи дарсира ку, наму кӯдака маҷбур мекунанд, ки мехонад, барое ки опоздать накунад. Айнаву ҳамкорош, ҳамсинфош 3 моҳ. Кадом студент меравад 3 моҳа дарсиша мешина мехонад? Кӣ меравад дар Тоҷикистон мехонад? Ҳамаю бесаводай. Э, мардум 30 солай хайхай кадестанд, 30 сол 3 моҳӣ маршировка мераванд, хайхай мекунанд, наврӯзӣ мекунанд. Оина бо сар мешавад ба қарибӣ дар ҳамаи Тоҷикистон шидеста и кор. Бо мо падару модаро аиҷа сум мегирем, роҳӣ мекунем, ки о бачам киртаи атлас бупӯш, тоқи чакан бидоз, ҷомаи беқаса бупӯша, духтарам ина атлас бупӯша, туфли сия қати обязательно бу хай нумолакат хушрӯ боша, ина биги бира маршировка, кира Эмомалира хайхай кунӣ. Бо Эмомалиш мебира, мерава, аки уже сад пир шид ё тай мошин мемона. Абдулло, ҳамин таҳқир накун, ака, ака. Просто номаша пурра бигирем, тамом. Ҳамин площадка, акаи Абдулло, ман тура мегӯям, ки ака. Таҳқир накардам ма, и просто чиш мегани, связка мешавад. Акаи Абдулло, ҳама тоҷик, ҳамин Эмомалиам тоҷик, тарафи Эмомалиам тоҷик. Агар тоҷик мешид ку, 3-4 миллион тоҷик ай Тоҷикистон намебиромаданд. 4 миллион тоҷик, агар ҳамун одам тоҷик мешид, 4 миллион тоҷик ай Тоҷикистон намебиромад. То ин чиза правильно бифаҳмем, бародаро. Агар ҳамун одам дилаш, мара гӯш кун, дили ҳамун одам ба ҳамин мардуми тоҷик месӯхт ку, агар як заррае месӯхт дилаш ба ҳамин мардуми тоҷик, дар намун Москва и хеле бачаҳоро намебурдам бикшанд. Ман зиндони Москваро ҳисоб кардагием ку, соли ина 2 сол пеш, 2 сол пеш чанд мешавад, соли чанд мешавад, 2 сол пеш инами я зеканам хе телефон кардем, зека телефон кардем, тамоми тюрьмаи Москвада контакт дора, ҳамдесай вор закона, тамоми тюрьмаи наму Москвара контакт дора. Пурсидимаш, гуфтум, ки ту метавонӣ ки ҳисоб кунӣ, ки чанд та бачаи тоҷик ай синни соли чанд то чанда дар ҳамун тюрьмаи Москва сгнить кестанд, пусидестанд? Ма гуфт, ки 2 рӯз, 3 рӯз пас мара телефон кун, ма тура мегӯм. Боз 3 рӯз пасам хе телефонаш кардам ку, мара гашт, гуфт, ки 10 000 ҳисоб кардем, точь в точь 10 000 ҳисоб кардагием, ками камаш мега срокш ай 15, ай 10 боло, ҳай панҷ да боло ай мега, ҳамидеста, панҷ да боло ай. Сину солошон ай бачаи 20сола, ай 18сола, 20сола то 40, 45сола ҳай. Нигоҳ кун, 10 000 одам дар тюрьмаи Россия ҷавонан. Во қишри аввали ҷомеа ҳисоб мехӯранд. Айҷа мегирем, роҳӣ мекунем, ки о бачам киртаи атлас бупӯш, тоқи чакан бидоз, ҷомаи беқаса бупӯша, духтарам ина. Ютуба бародар, бародар Ӯзбекистон, Ютуб катеш. Маршировка, кира Эмомалира хайхай кунӣ. Бо Эмомалиш мебира, мерава, аки уже. Бародар Ӯзбекистон, Ютуб таба киш вақти диромади барнома. Ова и гапи худат рост, ака Абдулло. Агар ба ёд дошта бошӣ, даврае ки ҳами Улфатхонум Муҳаммадшоеваро ҳоли маҳбас накарда буданд, як хабарнигори Радиои Озодӣ рафта ай ӯ кас интервю гирифта буд, мусоҳиба дошт бо ӯ кас. Баъд аз баромадан аз офиси Улфатхонум Муҳаммадшоева рӯзноманигора якчанд нафар бо мошини сиёҳ омада, тарафаш силоҳ кашидан, мегӯянд, ки ҳамун асбоби наворбардорита ё метиҳӣ, ё мепарронем. Ҳамин гуна таҳдид мекунад. Азбаски наметиҳаша, асбоби наворбардория телаш мекунад, дар дохили ҷӯйбор мезанаву аз ҳамун асбоби наворбардория гирифта мераванду мегӯянд, ки асбоби наворбардория бармегирӣ. Дар ин бора наворҳо дар шабакаи Радиои Озодӣ ҳам ҳаст, наворҳои ҳамун рӯзноманигор. Агар ки дар Тоҷикистони мо давлати демократии дунявии ҳуқуқбунёд мебуд, Ин корҳо аз тарафи чӣ касон сар мезанад? Чаро онҳо ба ҷавобгарӣ кашида намешаванд? Шахсоне ки ба ин амалҳо даст мезананд. Мо ку як нафар агар як мағозаро ғорат кунад, не, дарҳол дастгириш мекунанд, мегӯянд о фалон мағозаро ғорат зада буд. Дар байни як соат нагузашта меёбанд. Дар Тоҷикистон ман ҳамин ду чизро надидам. Яке духтарое ки ҷавон гум мешаванд, надидем ягон наворе ки гӯянд ки о фалон духтарро медизидагиро ёфтем, фалон инсондуза ёфтем. Дуюмаш ҳамин инсоное ки ба рӯзноманигоро ба дигару дигарҳое ки ғайри давлатӣ ҳастанд, озод ҳастанд, кору фаъолият мекунанд, дар меафтанд, ҳамонҳоро дастгир карда бошанд. И бародар охи ҳисоби ҳами адл набудан мардум ҳам хеле азоб мекашад. Адл ки нест, мардум азоб мекашад. Вақти адолат боша, вақте ки як сарвари дигар болои миллат биёяд, як дилаш камтар бисӯза ба ин халқ, ба ин ватан, аз сидқи дил меҳнат кунад, хеле ба забон не, ба забон гуфтан намешавад. О мегӯянд ки ба забон қанд қанд бугӯ, даҳанат ширин намешавад ку. Ами ба забон ани кора буд кан дар кор нест, амалӣ кора буд кардан дар кор, амалӣ. Роҳи ҳаллаша акай Абдулло дар чӣ мебинӣ? Роҳи ҳаллаш ҳамин ҳама тоҷик, ҳама тоҷик. Мо як бор ҷанга дидем, ҷанга намедонам дидем, ҳама каса чашидагием, хай чизе шид, чизе нашид, як тараф мемонем ура. Ҳама тоҷик ҳамин как риша ҳал кардан дар кор, ҳал ҳамаи проблемаи ҳал кардан дар кор. Фаҳмо, ҳами ҳалли ҳами чира, ҳами як ҳаллаш ҳамие ки аввал коррупсияро давлат гум кардан дар кор. Фаҳмидӣ? Коррупсия як заразае ҳастае ки тамоми ҷомеаро фасод мекунад. Коррупсия охир ҳама авлодои худшон ку, ҳама хешу табор. Вақте ки ҳами коррупсия ки гум шид, як одами нормалнира, як одами ба ақли хондагӣ, ба савод дорем, ҷавоное ки берун ай ватан хондагианд, ба худо бачаҳои ба илму ба савод, ма мисол ма пас намезанам, мо бисёр ҷавонои хуб дорем. Меорем як одама, мемонем 4 сол президентӣ ки ҳами давлата обод ки. Баъд болои ҳами президента ку мемонем як парламенти дигар ташкил кардан дар кор ки ҳами советоват кунанд ҳами президенти ки нав мемонемаш. И президент дигар намешавад, барое ки мардум 30 сол нигоҳ кард, ин мардак сер накард. Ол мегӯяд ки як президент дигар бия гишнаҳа то авлодиш сер мекунад. Не, мо болои сари ӯ да як парлумони дигара мемонем ки ҳамура нигоҳ кунад, ки бигӯяд ки ту нажратса накӣ, ки ин халқ уже 40 солай, 30 солай, ин мардум безор шидагия, ин мардум аз 40 сол хӯрданаш. Ин ҳозир ма ба ҳамин ҷавоно чӣ чияра мегӯм, мисол гуфтам ки ҳамин коррупсия байн бирава, давлат обод мешавад. Вақте ки ҳамин коррупсия байн бирава, яъне ки ҳамин коррумпированный чиновнико полни бояд бираванд, гум шаванд. Фаҳмидеста? Анамиё ҳамаш фасодае, ҳама ҳаминро ку як ҷоруб қатӣ мерӯй тоза мешавад. Реформа каранда. Конечно, конечно. Аки хеле ҳастае ки ҳастае одамои ба ақл шаниҳози ҳастае, ман ҳамаеро дар назар надорам. Ҳамиҷада акай Абдулла ҳамиҷада ҳам хел шавад, бояд шавад ки қасдгири баъзе кас да манам гум карда. Касе ки не қасдгири мо нагуфтестем бикишен ягон каса, не вақте ки як одам дар кресло 30 сол шиштак, бояд тура бугӯ ки хай бародар, таркш ка охи, и тура оча даи кресло назоидай охи, ту бояд аиҷа бирай, ту як аю 40 сол бояд вазир кор кунӣ ё ки 40 сол начальники милиса кор кунӣ. Не братан, бояд ту иҷара ҷавоба бити. Вақте ки ту шиштӣ, ту масъулияти моро ба кала гирифтӣ, ту 30 сол дар иҷа шиштагӣ, бояд ту ҷавоб бугӯй ки оху ба ин корои кагӣ. Яъне ки ту инаи мардака овардӣ, вазир мондӣ, мо ҳами ягон ҳами вазира мо надидем ки халқ монда бошад, ҳамара як кас мондаге. Ту ҳамира ба чӣ хотир овардӣ вазир мондӣ? Бояд ту ҷавоб бугӯй ку дар 30 соли гуфтагӣ, 30 соли правит кардагӣ, 31 сол, 40 сол қариб правит кардӣ, ина бигӣ ку ҷавоб метонӣ гуфта ҳамида? Не, мо мисол и мара гӯш кунем бародаро, як каса ку Я ниҳола мешнонӣ, ура ту меҳнат мекунӣ, ов метӣ, як кас меояд, амура мешкана, ту чӣ тарӣ мешавӣ? Сарот вайрон мешавад. Тоҷикистон худаш я ниҳолай, фаҳмидӣ? Навниҳолай. Ура бояд мо тоза кунем, ай ози пури паразит чидагия, бояд мо ура тоза кунем, вехи ӯ ниҳола сис кунем, баъд ура мо ов битем, баъд нигоҳ кунем, ки чӣ хел мева метаҳад. Ҳози ҳамун бечорара паразитҳо луғат кардагиянд. Бо ту мерай, бо дар болош бо якбора дига мекушӣ, мардум мекушӣ, азоб метӣ халқа, бо дар болош бо иқайга паразити дига мепартоӣ. Вақте ки ҷанг шид, бо ҳамаи ҷода бо лидерҳои гарени бо мебироянд, мега э мо ай вақташ қатъии мардаки хел не, ба ақлона рафтор кардан дар кор, ҳеҷ вақт ба хунрезӣ даст задан дар кор нестай. Ин хунрезӣ фалокати безеб меорад. Фарзандомон ҳамашон, ба худо қасам, ҳози беақлан ку бо якбора мешаванд. Ӯ мардум ҳози савод надора, ҳечира дидагӣ нестай. Ҳози ту бира бугӯ, ки ҳамин 100 000 доллара дидагӣ ҳастӣ, яхеша мегӯ, ки 500 доллара дидагӣ ҳастӣ, яки дар даста қабидагӣ ҳастӣ, мега нея. Э бача, наму дурында ҳаст, я миллионери меёра мепартоя барои манфиати худаш ку, меоян ҳамҷа тақсим мекунад, 10-20 ҳазор доллар, 100 000 доллар, нам хеле панҷшаш касан, ҳамун панҷшаш кас мебиёян, ҷанг мекунанд. Охи дар кор нест ҳами кор, ҳичи кор ай дастат намеояд ба ин кор кардан. Барои ҳама қа ба ақлона, ба тарбия, ба умственный ин кора буд кардан дар коре, ки мардум ҳамун як президенти дига бия, ҳамуро бовар кунанд. Мардум дар ҳами парламонту дар ҳами мисол чизи нав ташкилшудагӣ бовар кунанд, фаҳмидестен? Ҳози ҳеҷ ка ҳеҷ каса бовар намекунад. Ҳози ягон кас сумша дар банк намемонад, дар банк бита, ай банк гирифташ наметавонад, барое ки ҳама чирка, ҳама фасода, фаҳмидестен? Мардум иш иша бовар намекунад ҳози. Яъне ки парламенти нав кишид, яъне ки мо фасод ай байн бурдем, коррупсияро ай байн бурдем, ҳама чиз ҷои худша мегирад. Касе ки ҷиноят кардае, ӯра 24 соат дар телевизор нишон метӣ, ки мардум бибинад, ки нами одам ҷиноят кардагия, суми миллат, давлат, халқ ҳамаро хӯрдагия, ҷоҳо чӣ кор кардагия, расход кардагия, ҳамаи амура мера, камера озод мешавад, журналистҳо озод мешаванд, мегиранд, меравад, съёмка мекунанд, меорад, мета. Президенте ки медрояд, президентӣ мекунад, аму велосипед дошта бошам, велосипедш қати бирава бия. Ма агар президент бишам ку, ба худо қасам, я велосипед қати мерам, миём. Ма дидагим премьер министр я давлата, ки велосипед қати мерава, меояд. Ма мерам, миём, пиёда мерам, миём. Ма ҳаққи ягон каса намехӯрам. Ма даи дунёи дунё мара худованд офарида, ма як рӯзам ё 2 рӯзам, ма ӯ пешуда мерам, чӣ ҷавоб мегӯм? Одам э бача, авлодат меҳнат кунанд, бираванд, меҳнат кунанд, биёванд, зиндагишонро бихӯранд. Ин ҳами ози дар пусти мегирем, ки ма ҳами президенти ҳозира, мисол Эмомалӣ Раҳмон да, ҳами мардак ҳози метавонад, ки ҳами мисол ҳами давлатаку я зайле кунад, ки ҳами мардум нашканад. Ози нигоҳ кунед, вақти парламонти тура як давлати дига бия бигира, соз кунад, тиллои ту дар дасти як давлати дига бошад, не нами газ, охи ови ту дар дасти як давлати дига бошад, тамоми чиз мо дар дасти хитоиё ай, дар дасти франсузо ай, дар дасти ҳар Россия ай, дар ҳар давлат ай. Тоҷик вообще худаш кия? Чӣ дорем? Шумо чӣ дорем, ки ӯро терят мекунед, ай ӯ метарсем? Ҳичи. Ба худо, ов надорем, як. Дуюм, замин надорем. Фурӯхтем. Тамоми бойгарӣ, заводои тилло, а бача, номус мегам. Дар дасти Чину Русия. Дар дасти Чин, свет дар дасти Россияй, дасти мисобунаи қайга шавол биёяд, Банки Ҷаҳонӣ мегираш, дигар наметаву. Ӯ мегирад, света дар дигар давлатҳо мефурӯша. Пул, пул Тоҷикистон ай Банки Ҷаҳонӣ гирифтагия, ӯра додестаеш. Ягон чиз надорем, ки агар ами худмон ози ами давлата гирем, обод кунем ку, ин варақи сафедай, бародаро, ба худо қасам, варақи сафедай. Ҳамун дарахти паразитзагӣ гуфтагии ма. Барои ҳамақа сахт кӯшиш кардан дар кора. И одамо мисол ки ҳозир 40 сола, 30 сола мардума хӯрдестан ку, ё уже омӯхта шидагианд. Фаҳмидӣ? Инам як касе ки мебуроян гап мезана ку. Ёра хеле лечение кунем, хеле лечение. Як методай, як методай. Метод ҳамия ки мардак шидан дар кора. Фаҳмидестен? Бародаро, масъулият то қадар оиладорӣ нест. Масъулиятдорӣ то қадар хонат нестай. Масъулият ҳо берун айдарай. Мо тоҷик мано ай таваллудшидагимон масъулият мо дар хонамон буд. Не ки ҳо берун айдараш накадаем. Анамура берун айдар кадан дар корай. Берун ай ҷои зист кадан дар корай. Фаҳмидестен? Берун айнаму минтақае ки ту мезии ку калон шидагӣ, айнаму масъулията берун. Яъне ки қамчин таку биги дангал ки то наму ҷои ғалтидагиша ку масъулият дорӣ. Анаму ҳар касе ки айму ҷои таваллуди худаш ку ами қамчинша ки фир дод, ана ҷура ку меган ки без ки ами миллат бедор шидестай. Фаҳмиди? Ҳозир як кас дуромад гуфт ки э мардуми Кулоба ҳеҷ кор кана. Ҳозир любой мардум та мекушанд, любойша мекушанд. Фаҳмидестен? Ҳозир бидро як гап биза ку, во тона даи 30 сол ку тона тона героин бурдагианд, тиллоотона бурдан, сангои қиматбаҳоро бурдан, зимина фурӯхтанд, э бача уран фурӯхтанд, нау чира алюмина фурӯхтанд, ова фурӯхтанд. Ё пулшон нереалне бақувватанд. Фаҳмидестай? Ту медонӣ ки ту як хиди тоқа беоружия қатъи аждаҳор мерай мезанӣ ҷанг кунӣ агар. Не ки агар ту калата кор бифармонӣ ку, ҳаму аждаҳорани шарпар мешава, хов мекуна. Ту ҳамура метонӣ чапа када. Ба ақлию ба рафтори хубут ту ҳамура ку ба терпеният ҳамура метонӣ як кор када. Барои ҳама бародаро ку аввал Худованд ҳамаи мардуми Тоҷикистонро ақли расо бита, ба тарбияшон, ба Худо саводнокиро насибшон бигардона. Ин мардум беҳад азоб кашидагианд. Оли мо мегӯем ки истиқлолият омад, не, ин неправильно, и дурӯғае. И дар миқоби истиқлолият даромадан тамоми доноҳои моро, басаводои моро, ба Худо як одаме ки камтарак ақлаш зур буд, як одаме ки камтар дурандеш буд, ҳамаи амуро гирифтан, чӣ кор карданд? Киштанд ба ҳар баҳона. Мо бояд дигар ира иҷозат натиҳем. Ира иҷозат додан дар кор нест. Камтар одами ба ақли мо, камтар мисол як доктори басаводи мо, ҳамаи ами биромадан Россия рафтан, ай Россия ниёз биромадан давлатҳои дигар рафтан. Барои ҳамин қадр давлата гирифтан дар кор, барое ки уже вақте ки як давлати дигар биёд дар мобайни давлати ту қасри хича бисоза, бидон ки ҳамин давлата ҳамон мегира. Ту шахмат бозӣ мекунӣ, корол табар дар мобайни противникат бон чӣ корш мекуна? Мегираш. Ту бой метӣ. Барои ҳамин қаку ози ҳамин мардум бояд ку мардуми Тоҷикистон бифаҳма ки зиндагии фарзандошон дар хатарай. Зиндагии фарзандои ҳамамон дар хатарай. Фаҳмидем бародаро? Ин кори шӯхӣ нестай. Дар иҷа мо ами медроя, ами мардум гап мезана, ами ҷоншона ку дар кафи дастшон мегиранд. Барое ки падаршон, модаршон, ҳамаи чизшон дар ватанай медроянд, дар инҷа гап мезананд. Вақте ки шумо як ҷо ки шидем ку, ҳеҷ кас шуморо шикаста наметавонад, ягон кас миллата зада наметавонад. Фаҳмидем? Оли мега ма кулобию ма ғармию и у. Любой та шикастагиан, ами одиночка, любой та ина мардуми Помира чӣ корш карданд? Рафтан ам хе киштанаш ки. Барои ҳама қаб якҷо шудан дар кор, якҷо. Якҷо шудан дар кор, бародаро, бародаро, ба Худо қасам, агар якҷо нашем. Ака и площадкаи специально аст, ҳамин даже он даже тасдиқ карда, лицензия бошад ки ҳамин ҳаракати моро ки ба эмомалӣ ягон мақсад якҷо кардан, проблемаи кофтан ки чи ҳамиё якҷо намешавад. Як бурда ака мадам мерасад, тудам мерасад, ҳамада мерасад. Правильно? Мада ами Тоҷикистон ку мегуфти ами бачакҳои ҷавон ку мада На чор нужен, ягон чиз дар корам нестай. Ман ҳамон қадар омам, зиндагӣ кам, ҳамаи давлатҳоро рафтам, дидам. Мада гуфти ҳамун урусо ки на чор нужен, ягон чиз дар кор, санг дар любой давлат ани санг ҳастай. Э, ами любой давлат дар зиндагӣ карда метавонӣ. Ами савод, ақл, мисол, дошта бошӣ, калла камтар дошта бошӣ, любой ҷо дар зиндагӣ мекунӣ, осон зиндагӣ мерава. Ами Тоҷикистон дар, ба худо, хуб зиндагӣ мекунӣ. Но мара дилам ба миллатам месӯзад, мара дилам ба наму кӯдакое ки дар наму тай барф мондан. Э, кӯдакон раҳомо чапа мешавад, ҳар вақт дар ҳамун раҳо одам мембара, ки мо дар раҳо суме ки метем, бовар кунед, ин миллат таку як гаё дуздидан, ин миллата ҷигарша кандан, ба худо, ин миллата фарзандои беҳтаринша бурдаги киштагиан. Оз ин ҳамиҷа да медроянд, русофобия мегӯянд. Ҳами одаме ки мега, э, Россияи хелу хел русофобия, ҳамин миллат, ҳамин миллати рус як гаёт моро қатл кард, як гаёт моро қатл кард, олимои моро бурдан, киштан. Олим мегӯяд, мега олим ҳамаи чиз сарчашмаш ай Қуръон ай. Ҳамун кадом олими буд, ҳамаи ҳамун ҳофизи Қуръон буданд, ҳамаи ҳамун бировардан физика, алгебра, геометрия, тамоми илми дунё тақсим шуд. Не ки ҳамун кӣ будан, ҳамун мардако ҳамаш форс буданд, ҳамаш форсзабон буданд. Ози ҳамин чиза коре кестанд, ки ҳамин рани аймо гирифтанд, замин мона гирифтанд, эй, Самарқанду Бухоро мона гирифтанд, то кима куҷоро, то ними Ҳиндустону Қазоқистону Қирғизистон. Иҷа як бародар аз Ӯзбекистон, ай, бо хафа нашавад. Не, ман хафа нашаванд. И таърихай, таърихай, и замини мо ай. Ира ҳамун узбеки худаш бечора дар онҷо зиндагӣ мекунад, ҳамун медона, ҳамун медона, ки ҳамин ҷара мо кагӣ нестем, ҳамин замини тоҷикоай, медона худаш. И неправильно. Ман намегӯм ора дар охи ҳамин овардан дар то кардан, ҳамуҷа рӯзаш битан зиндагӣ кунам. Мо дар ҳамун соли 1924 Тоҷикистон набуд, ина набуд, ҳозир 2024 омадеста, 100 сол. Тоҷикистон буд, мешава, конечно. 100 сол анамин ба фикрам. Охирон нафасҳоро кашидестем. Ё якҷо мешаду тоҷик давлата сохтанаша сар мекунад, бас мекунад инамин короя, ҳамин чизе ки доранд, интегратсия мешавад, ё ҳамон уже ҳамон гирду атрофо уже гирифтестанд, мегӯянд ки ё набудам, мега, ёра намедонам, Сталин гирифт, Тоҷикистон дод, мега, бо бояд мо даҳам хеле шавад ранги пешина, чӣ мешавад? Гӯш кунед, и хела мо да ҳамун ватане ки ҳозир дорем, ҳозир ки дар ҳамин Тоҷикистон, ҳамин Тоҷикистоне ки ҳаст, дар ҳамин харита метова, ҳамура мо бигем, ай даст натем, охи ҳамун чанд ним ки дар ҳамун дран, гуфти урусо, счастливо зиндагӣ кунем, охи. Ҳамира, ака, ту бугӯ, ки решение проблемаи чӣ хеле решать каранда, ако решать интегратсия мешавад? Интегратсия медони, а калими интегратсия медони ту? Гузаштан ба як версияи нав. Ай марҳала ба марҳалаи дига гузаштан, ай марҳала ба марҳалаи дига гузаштан. Вақте ки ту ҷура матра хеле элементарно озӣ мегумад, ту данами ту шиновари зур нестӣ, як озираи калонай намахе, ту шиновар нестӣ, ту ақл дорӣ, ҳамҷа як лодка соз мекунӣ, ба ӯ параро мегзарӣ, мерай, ами ду чувака мепартои, болошда мешинӣ, мерай, амура мегзарӣ, аму ова ами. Э, ами бовар куне ку, мардум як бихеза ку, ами мардум як бихеза ку, и сари рай села дига ҳеч ка гирифта наметавона, и як села мешава. Ӯ медонӣ, ту барои ман нахе, мада ай ту, э, мардуми тоҷик, ҳичи дар корум нест. Ту барои наму кӯдаке ки дар наму хона тай, ҳар рӯз дар мактаб мерава, хунук мехӯра, ҳар рӯз дар хона мея, хунук мехӯра, ҳар рӯз ҳам кӯдаки ту ку ҳичира надидай. Ӯ ноне ки ту қатъия пиёла чой ӯ кӯдак тамети, ӯ ҳичи нестай, ӯ ничи не, ӯ кошмарный ҳаётай, ӯ бичовский жизнай. Нами ба лавзи ами бачакҳои ҳозира, ӯ бичовский жизнай. Ман ӯра зиндагӣ намегӯм, ӯ зиндагӣ нестай. Фаҳмидестен, э мардум? Барои наму мехезӣ, ту мекунӣ, отомо ба мора ҳичи намон. Не ки шумо ба ҳамин фарзандотон охи бирен як давлати хушрӯ, як давлати обод, ки хизмат дабрава накушанаш. О духтур дабрава, духтур як уколиш накуна, ки гудакат инвалид шава. Охи гудакат як наму кӯча мебуроя, як кас на аблаваш накуна, назананаш. Гудаки ту нарава да автоу 4 соат, 5 соат, 12 соат нашина, як каса хайхай накуна. Гудаки ту дар мактаб боша. Як меҳмон дорем Узбекистон, Узбекистон ку ҳамин одам чӣ меган ку? Голос. Ба фикрам, ки ҳамаи гапҳоро ма гуфтам. Хай, гӯшиш мекунем. Марҳамат, Узбекистон, ӯзбекча, тоҷикча. Салому алайкум ба ҳама тамошобинон. Бародар Абдуллоро хеле ман гӯш кардам. Ман шаҳрванди Ӯзбекистон, лекин тоҷикзабонам. Тамоми ёру бародаро дар Тоҷикистон зиндагонӣ мекунанд. Дар он ҷое ки ман ҳастам, ҳозир бо тоҷикон бисёр мо мешинем, ҳамроҳ баъзе суханҳоро гап мезанем. Шароити дохилии Тоҷикистон ман аз наздик шиносам, мешунавам. Он вақтое ки бародарони журналистро маҳкам карданд, Далер Имомалӣ, Ғурбатӣ, ин як барномаи ҳукумат буд, ки он одамони озодандеше ки он журналистҳо, Далер Имомалӣ баромада ҳамаша рӯи рост гап мезад, мегуфт че камчиликӣ куҷо чизе шудааст, Ғурбатӣ гап мезад. Ин як барномаи ҳукумат, худи ҳукумат ҳамин корро карданд, ки барои тарс додан ба мардум, ба оянда блогерҳое, ки оянда набояд онҳо ин хел баромада баромад кунанд, камчиликия гӯянд. Барои ҳамин барои онҳо нишон доданд, ки набояд онҳо ин корҳоро давом медиҳанд. Ин тарс додани мардум буд. Ина бояд ҳама медонад. Баъд аз Далери Имомалӣ, Ғурбатӣ, дигаро бо дигар блогерҳо. Ина шумо Ӯзбекистонро зиндагӣ мекунед, хуб медонед фарқият, таҷрибае ки Ӯзбекистон гузарон. Ӯзбекистон биам Ислом Каримов буд. Ислом Каримов, но то ин дараҷае ки ман медонам, Ислом Каримов ҳама аз ҳамун ҳамаи шохаи давлата аз они худ накарда буд. Унҷа более-менее буд ҳамин фарқ. Унҷа зиндагӣ беҳтар аст назар ба Тоҷикистон. Ҳамин мо чӣ хел шавем, ки ҳамун дараҷа ба хатия берасем? Чӣ кор кунем? Сабаб куҷода ҳаст? Шумо тоҷик ҳастед, дар дохили Ӯзбекистон ҳастед, бисёр чиза Ӯзбекистонро мушоҳида кардагӣ ҳастед. Сабаб анамина чӣ хеле бифаҳмем, мо чӣ хеле кунем? Ҳам ҳамсоя ку ҳамсоя, агар ҳамсоя бой шавад, намедонам, хонаш хуб шавад, намедонам, ай ура дида бо ҳамсоя ранг мегирад ку. Ҳамсоя зи ҳамсоя гирад ранг, ангур зи ангур гирад ранг, ҳамсоя зи ҳамсоя гирад панд, мегӯянд, як маътал аст. Ҳамира чӣ хеле кунем, ки мо ҳаму анамун баррасем? Хеле не ки бо обратно ҷангу дига чи дарбарем, анами мақсад. Ҷанг не, дар вақтое ки Ислом Каримов дар ҳукумат буд, бале, шохаҳои давлат ба ҳама областҳо, тамшаҳрҳо, дар ҳама ваё отдельно отдельно ҷудо буд, а як ҷо набуд, а як ҷо набуд. Допустим, СНБ а як дига ноҳия, министр МВД дига ноҳия. Ҳамаи шохаҳои давлатдорӣ чӣ хел ки тақсим шудагӣ буд аз ҳар ноҳияҳо. Ва он вақте ки агар шумо ягон шикояте мекардед ё аризае ё норозигие ки мекардед дар вақти Ислом Каримов, он ба инобат гирифта мешуд ва санҷида баромада ҷавоби онро медоданд. Фаҳмидед? Он вақт ин хел буд. Ислом Каримов фақат бо ҳамин ришторо ҷанг эълон кардагӣ буд, дигар чиз ҷанг эълон. Ҳозир чӣ хел шуд? Ҳозир чӣ хел шуд? Ҳозир хуб? Ҳозир президенти мо Шавкат Мирзиёев омад. Даже вақте ки президент Ислом Каримов вафот кард, ҳеҷ кас бовар надошт, ки сарвазир мешада. Онҷа ғурбат шуд, ҷанҷол мешуд, барбад завол аст. Лекин Шавкат Мирзиёев ба сари қудрат омад, ҳамаи он чизҳои негативе ки, он чизҳое ки беадолатию ва ё ҳамаш барҳам хӯрда шуд, барҳам хӯрда. Ҳамина искусственно карам, ҳамина хушрӯ каранда, ювелирно бугӯем, ювелирно мардуми Узбекистон, мисол, анамо одам омад, шишт, ҳамаш хушрӯ шуд, кишокишӣ бисёр, қасдгирӣ бисёр чиз нашуд. Ана ҳамин этап барои чӣ мо наметонем, тоҷико? Фарқият чист, дар чист байни мову ӯ? Фарқияти Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар ҳамин ки Тоҷикистон ҳама ҳар аз як ноҳия, бародар як мансаб, бародари хурдӣ дигар мансаб, падар дигар мансаб, худо дигар мансаб, домод, ҳама яканд, ҳама як. Барои ҳамин ин ҳамин хел шуда истодааст. Ин як, хел гӯям, давлати оилавӣ, семейный рафта истодааст. Онҳо ҳеҷ касро намемонанд. Он аз ноҳия, ҳар як ноҳия, якта ноҳия, дар ҳама ҷо ҳоким, прокурор, начальник милиса роҳӣ кардан. Ино 50 на 50. Рав, чӣ кор киди ки кун, пулата хӯр, сумата хӯр, халқа сумаша гир, 50 процентиша хӯр, 50 процентиша оварда те. Барои онҳо қонун нест. Анами хел рафта истодааст, ҳамин хел шуда истодааст, ҳамин хел гапҳо ҳай бисёр, хеле бисёр. Барои ҳамин. Но аксар инамин Узбекистон, ина Узбекистон хушрӯ тағйирот шуд, Қазоқистон хушрӯ тағйирот шуд, зарар кам шуда, зарар. Қирғизистонам зарар кам шуд. Мисол, ҳамихе мардум мехезудам, чётко алиш мешад ҳамихе. А Тоҷикистон ҳамун вақташдаам ҳамин ҷанга ташкил кардан, ҳамин ҳама ҳамин чизо мо нагзарем, мегӯям, ҳамин чёт, ҳамин хушрӯй, ҳамин баробари хати ҳамаш туғрӣ гирад. Ҳамина ё ягон нозукишай Узбекистонда, ки моро ёд битад? Мисол, шумо ҳамҷа зиндагӣ мекунен, тоҷик, барои мо тоҷико ёд битен, ки ягон хел мумкин нозукиша ягон ҷуда. Ҳамина чӣ хели мо кунем, чӣ хел решать кунем, чӣ хел якҷо кунем, чӣ хел ҳалли ҳамин масъалаи ёбем? Халқ борад ҳар як ноҳия. Як баромади шумо ман гӯш кардам, бисёр гапҳои бисёр хушрӯй зада будед. Ҳар як ноҳия бояд ҳокими худ, сардори милисии худ, прокурора, онҳо бояд худи ҳамун ноҳия, ҳамун халқ, ҳамун шаҳар, ҳамун област интихоб намояд, на он ки як одам. Ҳозир ҳамон як ноҳия ба ҳозир Узбекистон, ҳозир Узбекистонда анамихе ҳолат рафтаистанд, медонида, ҳама ҷода ҳамун ноҳия мондаистанд, ҳамун шаҳр, ҳамун ноҳия. Ҳамин ноҳия халқ интихоб мекунад. Даже бисёр дар вақти Шавкат Мирзиёев бисёр даже ҳамун ҳокимҳо хона ба хона, оила ба оила ҳар моҳ маҷлисҳо мегузаронанд, ҷуғ мезананд, просто мегӯянд, чизе камчилике дорад, киҷо камбағал зиндагонӣ мекунад, кадом як коляска 1000 доллар ба хариданаш харидан наметавонад, кадом мошин харидан наметавонад. Мисол, он сумҳое ки Гулнора Шарип, ани Гулнора Каримова буд ку, 700 миллион доллар гиром омадагӣ буданд. Шавкат Мирзиёев сумҳои духтари Каримова гирифта оварда, ҳамун сумҳои тақсим карданд халқ ба. Ҳар як ҳоким ҷуғ зада персонально якта якта чизе ҳам ту медароитан, чизе камчиликӣ дорӣ, куҷода, вай манамихел, манамихел, манамихел. Муносибат тоҷико ба чӣ хел аст, муносибат тоҷико ба дар Ӯзбекистон? Тоҷико ниҳоят бисёр нағз. Просто онҳо мефаҳманд, ки шароити тоҷико безеб, безеб. Онҳо, мо мефаҳмем, ки Тоҷикистон мо гап мезанем, ки безеб, аё мефаҳмам, муносибат нағз, муносибат нағз. Лекин мо халқи ҳамсоя мо даромада Ҳеч гуфта наметавонем мо. Мо просто тоҷикзабонҳо ҳастем, гап мезананд инҷа, тоҷикҳо хеле бисёранд. Барои ҳамин бояд ки ҳар як ноҳия, шаҳру деҳа ҳокиму сардори худи худаша интихоб бояд намояд. Сарҷамъ шаванд, ин интихоб намояд. Тамом, дигар ҳеҷ чи не. Ин куштан кати, вай кати ҳеҷ кас барака намеёбад. Фақат ҳар як шаҳру району ноҳия бояд сардори милиса худаша интихоб намояд, ҳокимаша интихоб кунад, прокурораша. Ҳамун шаҳр ба ҳайку якта одам, мисол, мехоҳад шаҳри худаш ба прокурор шавад, милиса, начальник милиса шавад, суд шавад, ҳоким шавад. Лекин ин хела кадро ҳай. Он кадрое ки зур, кадрое ки дар Тоҷикистон буданд, ҳозир онҳо берун аз Тоҷикистон, онҳо баромада рафтанд, чунки онҳо хавфи онҳо гирехтанд, ки агар онҳо меистоданд, онҳо хеле одами баддилу гурда, донишманд, мисол, духтурони бисёр баромада рафтанд Россия, барои он ки онҳо медонанд, ки онҳо дар он ҷо онҳоро намемонанд. Кадра нест истодиан Тоҷикистон, кадра, кадра. Лекин Россиябам ҷим, Россиябам ҷим гаштиян. Кадри тоҷикон бисёр, донишмандо ҷим гаштааст, кадр бисёр, тоҷикон хеле. Кадрои мо дар давлатҳои дигар кор кардестанд, фоидашона дигар давлат. Бале, баъд ма як ҳами чи да ма, мисол, ягон гапи, мисол, нагуфта бошем, ки яки, мисол, мардуми Ӯзбекистон да задевать куна ё ки ӯзбекзабоно да, мисол. Нағз медонем. Бале, бояд таърихи, бояд тариха чисташа бояд бидонед. Таърихи худро медонем. Барое ки давлатмон, барое ки обод шава, э бародаро, аввал коррупсияро гум кардан дар давлат. Коррупсия ки гум шид, давлат пеш меравад. Сарчишмаи ҳамаи бандитизм, преступления, сарчишмаи ҳамаи ҳамин бадбахтиҳои мардуме, ки тоҷик ҳозир даму зиндагӣ дора, олуда шида, коррупсия. Ираку чӣ вақт Коррупсия аз ҳамин аз боло омада истодааст, тамом. Дига коррупсия якта коррупсия. Дига намефаҳми, ай боло меай, поён мея, ки ҳастай. Охи, дар ҳами гудаки ки аввал нами гудак дар роддом таваллуд мешава ку, уже аямуҷа сар мешава коррупсия, аямуҷа под пресс калон мешава гудак, аямуҷа под пресс калон мешава, меояд то студентиша, мисол, бо бихона, агар бо военный брава, агар ку даву ҷани под пресс калон мешава, под агрессияу под пресс психически болен мешава, уже гудак маиб мешава. Ба худо ки беҳад мушкил аст зиндагӣ дар Тоҷикистон. Агар ҳозир нами як ҷавони, мисол, тоҷик меброя ай Тоҷикистон, мисол, ёшай, бача ёшай, мисол, ина ҷавоне ки нав 18-20 шид, мисол, студент шид, омад давлати гада хон, меоя хича ба одами ҳами давлат, ба ҳамн ҷавони ҳамсинни соли худаш қатъи муқоиса мекунад ку, ӯ одаме ки дар, мисол, давлати дигар калон шидагие ку, мисол, ма Средний Азияра намегум, мисол, Тоҷикистона, ресес постсоветский союза намегум, ма берина мегум, ай Латвия, Литвия, ис уже Европара мегум. Ба худо қасам, ҳеҷ вақт хича сравнить карда наметавонам ба ӯ. Ҳарчанд доно ани боша, ҳарчанд англисию забондониш, тамоми чизаш хуб боша, ҳеҷ вақт хича сравнить карда наметавонам ба ӯ. Ё нереальный зуранд, нереальный зуранд, хеле саводнокӣ, ҷаҳонбинишон ба дараҷаи олиш зурай. Хичона ғам наметавонад ин мардум, ҳеҷ вақт хичаку фикр намекунад ин мардум, барое ки ҳеҷ кор наёву мега ку, ман мерам дар як завод кор мекунам. Аму завод дани ҳастая, дигар давлатҳо одамо кор мекунанд, не ки бо ойлик ки и ба ӯ ойлик кор мекуна ку, шаҳрванди хича ойлик ки мета, ки ӯро наметавотари. Яъне ки дастгирӣ ай давлат барои ҳамун ҷавоне ки дар ватани худаш кор мекунад ку, беҳад хубай, беҳад. Моро облава мекунанд, мебаранд хизмат. Ёра облава мекунанд, метаншон хона. Мегӯяд ки ох, ма ҳами як ата очам ай пирай, мембра, там очам пирай, мембра. Мега, ӯ хонаи ата очатай, ту бояд ай худат хона дошта бошӣ. Мебаранд, ба зур хонаш метан. Давлати мо ба зур хонаҳошона кашида гирифтестанд, ба зур студент мебаранд, студентш мекунанд, бо ба зур бела да дастиш метан, самолёт да сворш мекунанд, бира, мега, чихиркани Россия сум кор ки, мега, итари да иҷа наест, мега. Во уже аму чихеле ки ам хеле шидагиам, ки бояд мо бирем да ҳаму урусҳо ғулом кор кунем, баъд бием дар Тоҷикистон зан бигирем, дағдаға кунем. Ям хеле қатъи ман намедонам, и мардум чӣ хел шумо зиндагӣ мекунед, чӣ хели зиндагиаи. Ӯзбекистон, Ислом Каримов гарени хизмат кардияи мардуми Ӯзбекистонда, ки Ӯзбекистон як тин а ягон давлати дунё қарздор набуд, ҳамун мардак мурданишда. Заводу фабрикош конкретно кор мекард. Ӯ мардак самолёт мебурора, ӯ мардак автомати Калашников мебурора дар Ӯзбекистон. Ӯ мардак тамоми заводош кор мекунад, ягон заводаш ай кор намонда. Просто ҳамун мардуми ҳамуро савол метӣ ку, ҳамун ӯзбекора дар ҳамун Россия мебини, саволшон метӣ, мегӯ, ки ту милод давлат созай, ҳама ништяка, ту чӣ ба омадӣ? Мега, ки хай, иҷада мо мисол кор мекунем, бо суми ки мо дар иҷа кор мекунем, э бача, 100 доллара майда мекунӣ, як қубча сумут метаҳам. Ма як чанд сол, як 15 сол пеш рафта будам, 100 доллара майда кардам, як сетка сумум додан, кисом набурдаш. Э бача, безор шидам, расходш мекунам, мегӯям, ҳамин расход шавад, натонистамш. Дар Тоҷикистон 100 доллар майда мекунӣ, бозор медорӣ, аюсу мебурӯи ку, кӯртҳои таната кандагӣ аноли ку, суму тусу беста. Ман пас намезанам, ба худо, ҳичи наметавонӣ харида. Дар Ӯзбекистон медрои, ай расхода безор шидем, тамоми ҷои ҳамун Ӯзбекистон, Самарқанд, Бухоро, ҳамаи ҷоро рафтем, фургаштем, бо омадем, сум монда, киса монд, хали дам карди истода, як сетка сум шид. Гуфтем, агар 200 доллара майда кунем, чанд қа мешавад? Як танге наиштоду ними наму сум мешавад. Акай Абдулло, гӯш кунед, ин барномаи идеяи ҳамин ки кардем, апаи Бибинур ки кардем, гуҷо шудан намедонам. Ҳамун одамам гӯш куниму баъд хотима. Апаи Бибинур, ха, мо шуморо гапзанӣ намондем, намедонам, мардако, бахшиш, яке фаҳмидем. Гапзанӣ намондем, просто иҷа мардум. Бисёр бахшиши бисёр, апаҷон, бахшиши бисёр. Мо мавзӯи ҳамин зана, иҷа ҳар як инсон мавзӯъ интихоб мекунад худиш, дискуссионный площадка хакн дискуссион. Яду гапи дига дорам, мисол мегмш, баъд мебурам, мерам. Мисол, ҳамин гапҳои ма пада маъқул шида боша, нашида боша, таваккал ба худо. Ҳар кас мнение хича дора, ҳар кас мисол равияи зиндагӣ, поняткаи хича дора. Ма поняткаи ма ҳамин қадаре, ки бояд як мардак, як марди мусулмон бояд на пеш ягон кас гарданхам шава дар ватани худаш, на ай ватанаш берун шавад, дар дигар давлат гарданхам шава. Мора мо ами ма чӣ мехоҳам? Агар ами Эмомалӣ Раҳмон, агар ҳози ними нами Шавқат Мирзиёева, ними нами Шавқат Мирзиёева дасти мардум ша бигира, ма ами одама тарафш мегардам, мегӯм, ки бон ами мардак то пусиданша президент шава, бон беста. Ами ними ами мардум майли, ту оварди давлата, аяк ҷанги хунрезӣ оварди, мисол, ба як ҷойра расондиш. Мисол, чорта здани ӯ здани мардума нон наметаҳанд. Бирен, ҳамура ҳисоб кунед, ҳамун коргарои ҳамун ай фундаменти ҳамун бетон рехтагӣ иморатҳо қарздоран. Ҳамун фирмаҳое, ки ҳамун иморат асос кардагиан, қарздоран, суми ҳамура надодестанд, суми ҳамун одаморо надодестанд. Ягон намун чи дастоварди пешгирифтагӣ ту ҳамин кор дастовард мегӯяд, ягон тай ҳамун ба кор нарафтай. 4 миллион тоҷик берун ай ватан кор кистанд, биромаданд, дод гуфтан, ай ватан биромаданд. Э мардум, ин кошмара. Ягон давлати дунё ку 4 миллион муҳоҷириш намебирояд. 10 000 ҷони ҷавоно дар тюрьмаи Россия ҳанд. Ман агар бародари узбеки ма гӯш кеста бошам, мара ку ами Россия ку ҳам узбекта кушт, ҳам тоҷикта. Бодро ку, любой хел историяша бибин, ҳам узбека истифода бурдагай, ҳам тоҷика истифода бурд. Ака бо қадари тоҷика истифода бурд, ягон миллати дигара набурд истифода. Озирани ҳамура овардан, ҳаму бачо ай пишти Россия меян, дар Украина мурдестанд. Э, мардак, ту куҷо местай? Бо нами гуфти ҳаму як бача дута хукхрак иш иша бикша, ё як аёт як ҷо шидан, шуморо киштан. Бонен, бон худиш ба худиш бизана. Охи, ту куҷо меои, дар иҷа медбод? Ин ами русофобияйда ами гирифтан ку дар калашон, ами ба зур запихать кардан, ки анаки Россия мо бояд доим қатира. Охи, ту чӣ ба тиллову танга дар кисат бояд ту ғуломи як кас дига бошӣ? Э, бача, тиллову тангаву нефту газ, ҳамаи чизи ови беҳисоб, свети беҳисоб, ту бояд биёи ғуломи як кас дига бошӣ? Ами реальный да куҷора нигоҳ дорем шумо, мардум? Дуздидестан, 30 сол шида кун. Расан. Акай Абдулло, майли, ха, хела. Апама сухан те гап зана. Апама сухан метиҳем. Апам ҷамъбаст кардаш дар кор, ман намедонам. Агар ҷамъбаст мекунем, бугуд, ман намедонам. Агар 24 соат хоҳад, агар 24 соат мо подключать мекунем. Ман хеле ма чанд қадар набуд, чанд қадар набудам, намедромадам, гап намезадам. Бовар ка ку, психически касал шидам. Пури пури ту ака, як ягон рӯз хеле вақта муайян кун, як будро, як ягон одами, якта дигар одами, ки худша нишон дода, ки одам бошад, дар Аврупо мухолифе ки ҳаст, ҳамон қати будроен, ҳардутон дискуссия кунед. Ин майдон майдони мардумӣ ай. Рости гап, проблемаи решать каранда кор, проблемара решать каранда кор, гӯш каранда кор, ҳамара, ҳама идеяҳои якҷо каранда кор, проблемаи решать каранда. Саломат бошен, бародаро. Майли, брат. Аллоҳ нигаҳбон. Хеле суханҳои хуб буду, лекин ҳама бародарон ва хоҳарон ҳама суханҳои хуб задем. Чиз, манам дар ҳамин мавзӯъ як чиз гуфтанӣ будам, ки ҳа, дар ҳақиқат кадрҳои хуби мое, ки масалан бояд президент шаванду бояд раиси шаҳр шаванд, онҳоро нимашро зиндон карданд ва ними дигарашонро дар дигар давлатҳо хизмат мекунанд онҳо. Хай, бо ҳамин акнун ман мавзӯъро ба охир мерасонам. Ташаккури зиёд он нафароне, ки моро дастгирӣ карданд, омаданд ба барномаи мо, суханҳои хубе гуфтанд ва коммент карданд. Ҳар як аз ҳар яктаи шумо, такотаки шумо ман миннатдор ҳастам. Боз то барномаҳои оянда, ҳафтаи оянда, ба ҳамаи шумо. Раҳмат, саломат бошед. Ҷаҳони сипос. Саломат бошед. Худоҳофиз.